Тадас бозӣ мекунанд ва бояд гуфт барои Куктош бозӣ бисёр муҳим аст ба он хотире ки даста ҳоло дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. Онҳо шонси хеле ҳам хуб доранд то нишонҳои биринҷии чемпионатро ба даст оранд. барои Регар Тадас ки баъд аз бохт дар даври гузашта аз дастаи Хуҷанд расман маълум шуд ба лигаи якум меравад, яъне дигар шонси боқӣ мондан дар лигаи олӣ барои дастаи шаҳри Турсунзода дида намешавад. бозии имрӯза шояд аз он ҷиҳат муҳим бошад то онҳо дар охирин рақобате ки дар мавсим доир мекунанд тавонанд бо натиҷаи беҳтар албатта хотири мухлисони худро шод кунанд, чун мавсим воқеан бисёр бад сипарӣ мешавад барои даста ва мушкилиҳо хеле зиёд ҳастанд. ин чиз аз ҳамаи бозиҳои дастаи Регар Тадас бар алло маълум буд. ҳатто пеш аз шурӯи мавсим мо ин чизро дидем дар ҷараёни омодагиҳои даста, аз ҷумла дар мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварамон ва ҳамчунин дар мусобиқае ки дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд бо ибтикори Федератсияи футболи кишвар сурат гирифт. дар онҳо ҳам натиҷаҳои дастаи Регар Тадас бисёр нигаронкунанда буданд ва аз ҳамон лаҳза метавонистем мо тахмин занем ки ба мушкилиҳои зиёд футболбозони шаҳри Турсунзода рӯбарӯ мешаванд. ва ҳамин тавр ҳам шуд дар ҷараёни чемпионат айни замон заифтарин бошгоҳ маҳз намояндагони шаҳри Турсунзода мебошанд ва ҳамин аст ки ҳоло дар ҷадвали мусобиқа мо онҳоро дар таххона дар зинаи охирин мебинем. аз 17 бозие ки онҳо доир карданд ҳамагӣ 12 имтиёз ба даст оварда дар зинаи даҳум қарор доранд. рӯзи ҳисобу китоб, рӯзи ниҳоии рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишвар дар соли 2020 имрӯз шурӯъ мешаванд ва бинандагони арҷманд баъд аз чанд лаҳза бозигарони ҳарду даста ба майдон мебароянд. имрӯз дар тақвим тибқи баргузории бозиҳо ҳамаи рақобатҳо дар як вақту соат расо 15:30 дақиқа бо вақти душанбе 5 бозӣ шурӯъ мешаванд. ҳамчунин масъалаи медалҳои биринҷии мусобиқа ҳам бояд ҳаллу фасли худро маҳз ҳамин рӯз пайдо кунад ва дар баробари ин дастаи дуюме ки бояд лигаи олиро тарк намояд имрӯз бояд маълум шавад. ёдовар мешавам ки дар баробари бозӣ ба ин дастаҳои Регар Тадас ва Куктош мову шуморо рақобатҳо ба ин дастаҳои Истарафшану Хатлон, Хуҷанду клуби марказии варзишии Артиш, Душанбеву Истиқлол ва Файзканду Локомотив Комир интизор аст ки ду бозӣ мустақиман тавассути шабакаҳои телевизионии мо пешниҳоди шумо мешавад ва ҳамчунин дар ҷараёни бозӣ мо ҳатман атрофи рӯйдодҳое ки дар бозиҳои дигар ҳам гузашта истоданд муфассал ҳарф мезанем. ҳоло бозигарони ҳар ду даста ба майдон баромаданд ва аз эҳтимол дур нест ки ин охирин рақобати дастаи Регар Тадас дар варзишгоҳи Талко Арена дар доираи лигаи олӣ ба ҳисоб равад.
ҳаминтавр бинандагони арҷманд суруди миллии кишварамон майни завон садо дод ва баъд аз чанд лаҳза тавре ки болотар ишора кардем бозӣ байни дастаҳои Регар Тадас ва Кукдо шурӯъ мешаванд. Яке барои медалҳои биринҷӣ талош карда истодааст ва дигаре мехоҳад албатта бо сари баланд ва рӯи сурх мавсими кунуниро ҷанбаст кунад. Бисёр мушкилиҳо барои даста албатта пеш омад ва Регар Тадас албатта эҳтимолияти дар мусобиқа монданаш ҳам ҳаст, вале ин бисёр кам аст. Ин чиз боз ҳам рабт мегирад ба гӯем дастаҳое ки аз лигаи якум ба лигаи олӣ мебароянд, чун мавсимҳои гузашта баъзе вақт шоҳиди он шуда будем ки чӣ гуна баъзе аз дастаҳо аз иштирок дар лигаи олӣ даст мекашиданд. Барои ин пеш аз ҳама албатта Регарро имрӯз зарур аст ки ғалаба кунад ва интизор бошад ки дар бозии дигар Файзканд Локомотив Помирро мағлуб мекунад ва ҳамин онҳо аз зинаи даҳум берун шуда ба зинаи нуҳуми ҷадвали мусобиқа мебаранд. маҳз дар ҳамин гуна ҳолат як камон беш гӯем эҳтимолияти идома додани бозиҳо барои ин дастаи соҳибноми футболи кишвар шояд боқӣ монад. Дигар ягон вариант нест ва дар умум метавон гуфт ба таври расмӣ тибқи регламент ё низомномаи мусобиқа аллакай Регар Тадас расман тарки мусобиқа кардааст ва ин ҳам баъд аз гӯем бохт аз дастаи Хуҷанд дар бозии даври гузашта иттифоқ афтод. Хусрави Сидиқзод имрӯз аз шаҳри Душанбе бозиро қазоват мекунад ва дар канорҳо ба ӯ Ҳасан Каримов ва Исмоил Нуралиев аз шаҳри Норак ҳардуи онҳо кӯмак мерасонанд. Довари эҳтиётӣ Сафаралӣ Маҳмадизода аз шаҳри Душанбе мебошад ва нозири доварон Рустам Абдуллоев аз Душанбе, комиссари бозӣ бошад Аҳлиддин Юнусов аз шаҳри Хуҷанд. ҳама чиз барои шурӯи бозӣ тайёр аст ва футболбозони дастаи Регар Тадас барои оғози ин рақобат аз маркази майдон тайёрӣ дида истоданд. Ва бубинед дар чунин ҳоле ки Регар Тадас дучори мушкилиҳои зиёд аст, бар зами ин имрӯз дар ҳайат ҳам мо мебинем чанд тан аз футболбозони асосии даста ба майдон баромада наметавонанд ва дар охирин бозии муҳим барои дастаашон то ҷое кӯмак расонида ҳам наметавонанд. ин чиз хоҳ нохоҳ таъсири худро мумкин дар ин бозӣ ҳам расонад. ба ҳар ҳол Регар то ба охирин лаҳзаҳо дар бозӣ бар муқобили дастаи Хуҷанд талош кард, аммо имкониятҳои худро истифода бурда натавонистанд. футболбозони мизбон ба ҳамин тавр бо ҳисоби 2-1 аз Хуҷанд шикаст хӯрда миёнаи ин ҳафта аз ҳаққи иштирок дар лигаи олӣ барои мавсими оянда маҳрум шуданд. Дар мавриди интихоби ҳайат аз сӯи сармураббии дастаи Регар Тадас биёед муфассал дар бораи ҷойгиршавии бозигарон ҳам каме истода гузорем, чун дар мавриди рафти бозӣ ҳам албатта ин чиз муҳимияти худро пайдо мекунад. Атулло Бобоев имрӯз бо дастбанди капитани ҳамдастояшро ба майдон баровард. ӯ албатта пештар аз ин ҳам собиқаи бозӣ дар ҳайати дастаи Регарро дошт, вале мавсимро дар ҳайати Файзканд шурӯъ кард ва дар нимаи дуюм ба ҳайати Регар пайваст ва ҳатто бо омадани ӯ ҳам мо ягон барқарорӣ ва гӯем беҳбудиро дар хатти дарвозаи дастаи Регар Тадас надидем ва ин умуман мушкилиҳои даста аст. Нозим Бобоҷонов аз канор ҳоло гузариш мекунад. Бобоҷонов бо тӯб дарёфтаи се футболбози рақиб ва тӯбро аз даст дод, баъдан қоидаи бозиро вайрон кард, аммо довар ишора мекунад ки биновар сабаби тӯб дар ихтиёри футболбозони Кукдош буданд бозиро идома додан мумкин аст. футболбозоне ки дар хатти дифоъ ҳастанд имрӯз аз канори рост таҳти рақами 12 Оятулло Сафаров бозӣ мекунад. ин ҳамон ҳолате аст ки болотар гуфтем Нозим қоидаи бозиро вайрон кард ва дар ҳақиқат ҳам ҳамин гуна ҳолат буд, аммо довар бо сабаби дар ихтиёри футболбозони Кукдош будани тӯб иҷоза дод ки бозӣ идома ёбад. Сафаров бо тӯб гузариш хело ҳам хуб аз сӯи ӯ. Оятулло на инҷо акнун дар мубориза бо футболбози ҳариф тӯбро аз даст медиҳад. ва дар канори муқобил таҳти рақами 22 Акбар Бобомуродов бозӣ мекунад. ҷуфти муҳофизатгарони марказиро Доробҷон Эргашев бо ҳамроҳии футболбози дигар Ёқубҷон Ахмедов ташкил мекунанд. ҳамчунин дар хатти ним муҳофиза имрӯз Парвиз Бахтиёрзодаро мебинем ки дар чанд бозӣ дар нақши муҳофизатгари канорӣ ҳам бозӣ кард ва хело хуб ҳам дурахшид. футболбози мазкур имрӯз Навсуф дар канори чап дар хатти ним муҳофиза аст. аз канори муқобил Шерзод Маҳмадиев дар ҷои одатии худ бозӣ мекунад ва дар хатти ним муҳофиза бошад имрӯз Азизбек Ҳаитов футболбози ҷавони даста ки таҷрибаи камтари бозӣ дорад. дар баробари бозигари бо таҷриба Акбар Шелдори Ораш қарор доранд. ним муҳофизатгарони дифоӣ даста маҳз анамин 2 нафар мебошанд. як бозигари ҷавон дар баробари ҳамдастаи бо таҷрибаи худ. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд акнун аз сӯи футболбозони дастаи мизбон Далер Ёдгоров дар назди тӯб. партоби ӯ ба канори муқобил ва инҷо аут ба фоидаи дастаи меҳмон аст. Ҳикматулло Расулов
зуд аз тубро ба бозӣ медарад. боз тубро ба ӯ баргардониданд. Расулов партоби ту ба сӯи ӯ. Инҷо дар қабати дуюм имконият барои футболбозони дастаи Куктош пайдо шуд, аммо зарба зада натавонистанд. ва дар хати ҳуҷум бояд гуфт имрӯз Нозим Бобоҷонов дар нақши так муҳоҷим аст ва Шавкати Отан дар нақши ҳуҷумкунандаи асосии даста. Аввалин вазъияти хавфнок бо иштироки футболбозони дастаи Регар Тада аст. Берун аз ҷаримагоҳ бубинед зарбаи бисёрам хуб ба чашм мерасад дар ин лаҳза, аммо каме дақиқият нарасид ба ҳуҷуми футболбозони Регар. Ба ҳар ҳол маълум аст ки даста аз дақиқаи аввал мисле ки дар ҷарони бозӣ бар муқобили Хуҷанд буд, мехоҳад бозӣ бисёр ҳуҷумкору диданиро нишон диҳад. дар бораи мушкилоти кадрии даста гуфтем. Фирӯз Қараев дар бозӣ иштирок карда наметавонад бинобар сабаби салби салоҳият шуданаш. ва ҳамчунин Ҷамолиддин Зардиеву Расул Файзов осеб доранд. ин ду футболбози бо таҷриба, онҳоро ҳам мо дар майдон имрӯз намебинем. ва ба фарқ аз бозии гузашта ду тағйирот аст дар ҳайати дастаи Регар Тадаз. имрӯз Ёқубҷон Ахмедов ва Азизбек Ҳаитов аз дақиқаи аввал ба майдон баромаданд. онҳо Диловар Шоғаниев ва Фирӯз Қараевро иваз карданд. ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош. Далер Ёдгоров бо тӯб. кӯшиши ӯ зарба анҷом дода мешавад, аммо садгузории бозигарони Регар халал расонид ба нақшаҳои ин футболбоз. Оятло Сафаровро албатта зарур аст ки каме барвақттар пас диҳад, каме барвақттар ҳаракат кунад, чун каме фориғболии ӯ боис бар он шуд ки ҳариф дигар бора дар наздики ҷаримагоҳи Регар тӯбро соҳиб шавад. Мбеке ҳуҷумкунандаи мазкур бисёрам хуб дар рафти бозиҳо шуда мешавад, ба ҳамдастаҳо худро пешниҳод мекунад ва дар умум мавқеиятҳои озодро хело хуб ва оқилона истифода мебарад. боз як партоби дигари тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо муборизаи футболбозони Куктош, аммо онҳо тӯбро соҳиб шуда наметавонанд. дар бозиёфти тӯб ба ҳар ҳол футболбозони дастаи мазкур муваффақанд ва Холмурод Назаров инҷо бубинед акнун ҷавоби ӯ ба зарбае ки чанд лаҳза пештар аз ин Нозим Бобоҷонов зада буд. берун аз ҷаримагоҳ бо ин зарбаи ҳадафманди худ мехост албатта ба мақсад ҳамдастаҳои худро расонад. кӯшиши ӯро дидем, аммо ҳамон тавре ки шумо дидед зарба аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. хуб, имрӯз дар ҳайати дастаи Куктош ба фарқ аз бозии гузашта ки бо дастаи Истиқлол буд ва бисёр мушкил сурат гирифт барои онҳо, бо ҳисоби мусовии 1-1 ҷамъбаст шуд, мо як тағйиротро мебинем. Бунёд Собирҷон Холматов имрӯз аз дақиқаи аввал ба майдон баромадааст ва ӯ ба ҷои ҳамдастаи худ Муҳсинҷон Абдуғафуров бозиро имрӯз доир мекунад. ҳуҷуми футболбозони Регар аут ба фоидаи онҳо. дар ҳайати дастаи Куктош боз як футболбози бисёр муҳими ин тим имкони ба майдон баромаданро надорад. Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа бинобар осеб доштанаш дар бозии имрӯза иштирок намекунад. ёдовар мешавем ки дар афзонаи гузариши тобистона ӯ аз ҳайати дастаи Хуҷанд ба бошгоҳи Куктош омад ва зуд ба яке аз футболбозони асосии дастааш табдил ёфт. Далер Ёдгоров ҷои муборизаи ӯ бо футболбози ҳариф аввалин шуда Ёқубҷон Ахмедов ба тӯб расид ва тӯбро зада аз майдон берун кард. Взяли, ближе! Хорош! ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош инҷо идома меёбад ва дарвозабон албатта каме дигар бо ҷуръаттар ҳаракат кардани Фатҳулло Бобоев талаб карда мешавад. акнун аксу ҳуҷуми футболбозони Регарро мебинем. Нозим бо тӯб, Бобоҷонов маҷбур мешавад инҷо каме боз истад, чун баъд аз бархӯрде ки байни ӯ ва Муҳиддин Одилов буд, албатта қоида вайронкунӣ ба чашм расид. ӯро каме ҳам бошад зер кард футболбози дастаи Куктош. ин легионере ки аз кишвари Ӯзбекистон аст.
вазiyati стандарти бо иштироки футболбозони дастаи Регар. Биёед бубинем ки аз ин имконият чӣ гуна истифода мебаранд. Нозим Бобоҷонов, партоби ту ба сӯи ӯ. бозигарони меҳмон албатта аввалин шуда ба тӯб расиданд. бозёфти тӯб аз сӯи футболбозони Куктош ва зуд тавассути канори рост ки он ҷо холигии зиёд буд ба ҳуҷум мегзаранд. Холматов, партоби тӯб аз сӯи ӯ ва дарвозабон дар ин лаҳза албатта аввалин шуда ба тӯб расид. аз дақиқаҳои аввали бозӣ бисёр бозии кушод ва ҳуҷумкор аст. ҳарду ҷони пешниҳоди мо шумо мешавад. ҳар даста ҳам ба хатти ҳуҷум моилии худро пинҳон намекунанд ва ин чиз хубам ҳаст. нозим оло бо тӯб. аксари ҳуҷумҳои даста маҳз бо иштироки ӯ сурат мегиранд. Шерзод Маҳмадиев пас ба Нозим. Бобоҷонов тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон мекунад, аммо дар қабати дуюм дар лаҳзаи қаблӣ бозигари дастаи Регар имкони ба тӯб расиданро пайдо накард. Қурбонали Бобоев имрӯз боз ҳам дар хатти дарвозаи дастаи Куктош бозӣ мекунад. дар ҳайати эҳтиётӣ дарвозабони легионер Ишмаил Клотей ҳаст, аммо хело кам дарвозабони мазкур ба майдон баромадааст ва албатта Қурбонали дарвозабони асосӣ то ҳанӯз боқӣ мемонад. таҷрибаи хубам дорад. пештар аз ин ба ҳайати мунтахаби кишварам даъват шуда буд ва дар як қатор дастаҳои соҳибноми футболи кишвар бозӣ кардааст. мисле ки дар истиқлол дида будем, аммо онҷо муддати тӯлонӣ дарвозабони дуюм буд. Офсайд ба қайд гирифта мешавад. аз ду канори хатти дифоъ футболбозони бо таҷриба Ҳикматулло Расулов ва Эраҷ Раҷабов бозӣ мекунанд. ҳарду онҳо собиқаи бозӣ дар ҳайати даъват шуданд ба ҳайати тими миллии кишвар. Эраҷ Раҷабов бозӣ кардааст, аммо Ҳикматулло борҳо даъват шуда буд. гузариши хело ҳам хуб ба сӯи Ҳикматулло. ҳоло партоби тӯ ба сӯи ӯ ва бубинед чӣ гуна вазъияти хавфнок инҷо ба вуқӯъ мепайвандад, чун аз муҳофизатгарони дастаи Регар та даст танҳо як нафар монда буд дар мубориза бо футболбози ҳариф Азизбек Султонов. дар хатти дифоъи марказ Бенҷамин Асамоа бо ҳамроҳи Холмурод Назаров бозӣ карда истоданд. дар хатти ним муҳофиза имрӯз инҷо имконияти хело ҳам хуб ба вуҷуд меояд. бархурд ва довари марказ чӣ ишора мекунад? як ҳолати баҳснок ва Хусрави Сидиқзод ба нуқтаи иҷроиши зарбаи пеналти ишора карда истодааст ё на? аз назди дарвоза ба фикрам ту бояд ба бозӣ дароварда шавад. ба ҳар ҳол биёед бубинем ин ҳолати баҳснокро ва метавон гуфт ки воқеан ҳам ба тӯб нарасидааст дарвозабон. бархурд байни ӯ ва Нозим Бобоҷонов буд. ин як ҳолати баҳснок аст албатта бинандагони арҷманд ва саҳнаҳои такрорие ки мо шумо дида истодаем ин чизро нишон медиҳад ки имконияти таъин кардани пеналти буд. инҷо пеналти буд ба назарам бинандагони арҷманд. ба ҳар ҳол боз таҳлилу баррасиҳои баъд аз бозӣ дар ҳамин маврид сурат мегиранд. Нозим Бобоҷонов бо тӯб, як зарбаи дигар аз сӯи ӯ ва дарвозабон дар ин лаҳза бартараф мекунад Қурбонали Бобоев ва аввалин сейви ӯ дар ҷараёни бозии имрӯза. Регар бисёр ҳам хуб шурӯъ кард бозии имрӯзаро. фоидавайронкунӣ акнун дар баробари Собирҷон Холматов. мубориза барои тӯб буд. инҷо Азизбек Султонов ва Дороб Эргашев талош мекарданд. довари канорӣ ишора карда истодааст ки зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон аст. биёед ин ҳолатро бубинем. Дороб мехост бо бадани худ тӯбро аз ҳариф пинҳон кунад ва ҳамин тавр онро аз майдон гусел намояд, берун кунад, вале Азизбек Султонов ба ин чиз халал расонид. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. ҷо футболбозони Куктош натавонистанд зарба зананд, аммо бозигарони Регар ҳам дар навбати худ наметавонанд ин фишорро дур кунанд. вазъияти хавфнок ҳамоно идома дорад. Мбеке бо тӯб, зарбаи хуб дорад ӯ, кӯшиши ӯ ва бубинед дарвозабон акнун наҷот медиҳад. боз як партоби дигари тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва футболбозони
Куктош ин дафъа акнун пенальти талаб мекунад, аммо дувари марказ ба ин чиз ҳеҷ аҳамият намедиҳад ва иҷозат дода истодааст ки бозӣ идома ёбад. Шавкати Отам дар ин лаҳза ҳуҷумкунандаи дастаи Регар Падас тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. Севи ҷавоби аз сӯи Фатҳулло Бобоев ҳам хело хуб буд ва ба таври арзанда зарбаи садаи футболбози дастаи Куктошро бартараф кард. Далер Ёдгоров гузариши ӯ аз канор, ҳоло нафари дуюм ба кӯмаки ҳамдастааш меояд дар ин канор ва бубинед бо кӯмаки ҳамдигар албатта футболбозони Регар тавонистанд аз нимуҳофизатгари дастаи Куктош тӯбро гиранд. Ёдгоров дар бозӣ бар муқобили дастаи Истиқлол яке аз беҳтаринҳо дар майдон буд ва баъд аз бозӣ ӯро беҳтарин футболбози ҳамон дидор ҳам эътироф карданд. Умедвор мешавем ки миёнаи ин ҳафта бозиҳои мавқуф гузошташудаи даври 15-ум сурат гирифтанд ва Куктош бо Истиқлол бозии худро мусовӣ кард. ҳуҷуми қаблиро мебинем. Мбеке тӯбро қабул мекунад, ба марказ меравад ва зарбаи задаи ӯ дарвозабон бо пояш албатта Фатҳулло Бобоев ин ҳолатро бартараф кард. бозигарони Регар боз ҳам кӯшиши ба ҳуҷум гузаштанро мекунанд. Шерзод Маҳмадиев маҷбур мешавад тӯбро ба ҳамдастаи худ баргардонад. Инҷо акнун Регар мехост тавассути канори муқобил ҳуҷумро ташкил кунад, аммо ба мақсад нарасид. Далер Ёдгоров аксли ҳуҷуми футболбозони Куктошро мебинем. Гузариши ӯ ба осонӣ инҷо аз Ёқубҷон Ахмедов мегузарад. баъдан партоби тӯб аз сӯи Ёдгоров ба дохили ҷаримагоҳ. Беке тӯб дар ихтиёри ин легионер ҳоло боқӣ монд. ҳамдастояш ба кӯмаки ӯ омаданд. Партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳамин тавр ҳоло тӯб аз майдон берун шуд. бале аз назди дарвоза бояд Фатҳулло Бобоев тӯбро ба бозӣ дарорад. дар мавриди бозигарони хатти ним муҳофизаи дастаи Куктош ҳаминро бояд қайд кунем ки имрӯз футболбозони даста тақрибан бидуни иваз кардани мавқеъҳои худ боз ҳам бозӣ мекунанд. Далер Ёдгоров аз канори чап ва Собирҷон Холматов аз канори рост. Дар марказ ду легионер бозӣ карда истоданд ки ҳарду ҳам аз кишвари Ӯзбекистон мебошанд. Бунёд Шодиев ва Муҳиддин Одилов, яке дар тахрибкорӣ ва дигаре дар ташкил кардани ҳуҷумҳо албатта муваззафанд. Регар боз ҳам ба ҳуҷум мегузарад ва ҷуфти ҳуҷумкунандаҳои даста Азизбек Султонов ва Мбеке Сиябачи мебошанд. Одатан пештар мо Муҳсинҷон Абдуғаффоровро ҳам зуд дар ҳайати даста медидем, вале бо сабабҳои барои мо шумо маълум имрӯз ӯ ба майдон намебарад ва ҳамчунин нафари дигар Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ки ӯ ҳам дар курсии бозигарони эҳтиётӣ ҳамроҳи Муҳсинҷон Абдуғаффоров нест. ҳуҷуми навбати Регар ва қоидавайронкунӣ акнун ба қайд гирифта шуд. ин дафъа Холмурод Назаров иштибоҳ кард ва берун аз ҷаримагоҳ ин қоидавайронкунӣ буд. боз ҳам ба назди тӯб иҷрокунандаи асосии зарбаҳои стандартӣ дар ҳайати дастаи Регар Падас Нозим Бобоҷонов меояд. се тан аз футболбозони дастаи Куктош дар девори дифоӣ қарор гирифтанд. Нозим зарбаи ӯ ва гол! Аввалин гол дар ҷараёни бозии имрӯза ва ҳамин тавр бинандагони арҷманд ё на довари канорӣ бо довари марказ ҳоло фикр мекунам атрофи ин гол чӣ суҳбате анҷом медиҳанд. Ба ҳар ҳол довар ибтидо чунин ба назар расид ки гӯё голро ба эътибор мегирад, аммо Хусрави Сидиқзод ҳоло ба назди ёвари худ меояд ва бо ҳам маслиҳат мекунанд, машварат мекунанд ва фикр мекунам голро ба эътибор гирифтанд, ба он хотире ки тӯб ба касе нарасид ва ҳамчунин ҳолати ғайрибозӣ ҳам нест ва Регар Падас ҳисобро мекушояд. такрори ҳолатро бубинем. Зарбаи задаи Нозим ва буне тӯб ба касе нарасидааст. Тӯб ба касе нарасида, ҷониби дарвоза рафт. Албатта Хусрави Сидиқзод барои он ки боварӣ ҳосил кунад ба назди ёвари худ омад, бо ӯ маслиҳат кард ва фикри ӯро ҳам пурсид. Маълум мешавад ки воқеан тӯб ба касе нарасидааст. Ҳамин тавр ҳисоб кушода мешавад. Бинандагони арҷманд Регар Падас билохира баъд аз ҳуҷумҳои зиёде ки дар оғози ин рақобат дошт ба мақсад расид ва дар дақиқаи 17-уми бозӣ бо кӯшиши Нозим Бобоҷонов ҳисобро кушод. Албатта мехостем
میایم اطراف موقع دسته‌ها در جدول مسابقه هم کمی ایستاده گذاریم. بینندگان ارجمند به اون خاطر که محض از جویگیرشوی آنها در جدول مسابقه بسیار چیز وابستگی دارد. در جریان بازی امروزه ایرج رجبوف و نوزیم باباجانوف در لحظه قبلی به هم برخوردن. قاعده ویران کنی البته از سوی فوتبالبازی دسته کوکتوش بود. نه، اینجا دلیر یادگاروف بوده است که از قفا قاعده بازی را ویران کرد و بعدا نوزیم با ایرج رجبوف برخورد. برحال قاعده ویران کنی بود به یگان شک و شبهه و وضعیت استانداردی نوبتی. آیت الله سفرов توپ را به داخل جریمه‌گاه روان میکند و دروازه‌بان قربانعلی باباєв اینجا اولین شده به توپ رسید. این زمان معلوم است که استقلال بینندگان ارجمند قهرمان میباشد. در حساب آنها بعد از 17 دوره رقابت‌ها 42 امتیاز است و بعد از چمپیون شدن حلقه خواهش و اشتیاقی بازی کردن هم معلوم میشود در شاگردانی ویتالی لفچنکو تا جای گم شده است. اونا به هر حال در بازی اخیر آنقدر جالب و دیدنی هنرنمایی نمیکنند، اما بار نهم استقلال در تاریخ فوتبال کشورمان قهرمان شد. دسته خوجند شهر خوجند مثل سالهای گذشته باز هم در زینه دوم چمپیونات رو جنبست میکند و فوتبالبازان ساحلی رود سیر علاقه نشانهای نقطه رو البته رسما به دست آوردند. در حساب آنها پیش از شروع دوره مذکور 35 گل به قید گرفته شده است. دسته که در جای سوم است کلوب مرکزی ورزشی ارتش است با 26 گل. سپاهیان یکی از داوطلبان اساسی برای جای سوم میباشند و در جریان بازی امروزه آنها را رقابت بسیار هم سنگین با خوجند انتظار است. چون که انتظار میرفت خوجند بعد از به دست آوردن نشانی نقره هم هیئت رو آنقدر زیاد عوض نمیکند و شاگردانی حکیم فضایلوف هم البته تا آخر مبارزه رو ادامه داده ایستادند. اینجا قاعده ویران کنی از سوی یعقوب احمدوف به قید گرفته شد و از این رو مبارزه اساسی برای به دست آوردن نشانی برنجی محض در ورزشگاه 20 سالگی استقلالیت کشورمان بین دسته‌های مذکور باید صورت گیرد. داوطلبان دیگر دسته‌های کوکتوش و خطلان هستند. هر کدام از این دسته‌ها با 25 گلی زینه‌های بعدی رو اشغال میکنند و چگونه امکانیت حالا برای فوتبالبازان دسته کوکتوش فرصت بسیار عمالی بود برای برابر کردن حساب، اما عزیزبک سلطانوف از این امکانیت استفاده بردن نمیتواند. ببینیم تکرار این هجوم رو. پرتاب توپ به داخل جریمه‌گاه، ضربه اول دروازه‌بان برطرف کرد و کوشش بعدی از سوی بک بود که او هم به مقصد نرسید. یک هجوم بسیار هم دیدنی و جالب با اشتراک کوکتوش و در رفت آن دو امکانیت برای آنها بود و هر دوی آن را استفاده بردن نتوانستند. هجوم نوبتی و این دفعه فوتبالبازان دسته رگرتاد از به هر حال خلال رساندن. یعقوب احمدوف بود که نگذاشت و عزیزبک سلطانوف آزادانه جانبی دروازه او ضربه زند. قلمراد نظرов ادامه هجوم رو میبینیم توسط کنار راست. اینجا حکمتالله رسولوف و پرتاب توپ از سوی او، اما دروازه‌بان خیلی با باوری حرکت کرد و توپ رو به دست گرفت. اکنون مرکز میدان رو به دست گرفتن دیگر البته طلب کرده میشود اگر آنها خواهند زود به دروازه خود گل جوابی رو سر ندهند، چون طول چند دقیقه اخیر شما دیده است که چگونه به آسانی بازیگران کوکتوش نیمه میدان حریف رو عبور کرده هجوم‌های خود رو تشکیل میکنند. دسته کوکتوش با رگرتاد از امروز مبارزه میبرد. غلبه آنها و مساوی یا اینکه باختی کلوب مرکزی ورزشی ارتش میتواند کوکتوش رو به نشانهای برنجی چمپیونات رساند و بار دوم در تاریخ این دسته. چون این نتیجه اگر البته اتفاق افتد آنها صاحب نشانهای برنجی میشوند. قبلا بار اول در موسم اولین اشتراک خود فوتبالبازان ناحیه رودکی به این نتیجه دست یافتند. نوزیم باباجانوف پس به کنار هم خوب گزارشی پرویز بختیارزاده، اما رقیب خلال رسانید. باز هم نوزیم و اینجا توپ رو به نیمه میدان رقیب روان میکند. باباجانوف خطلان باشد مهمانی سرافشان میشود. همانطوری که میدونیم رقابت بین این دسته چی سالی گذشته و چی امسال بسیار جدی صورت میگیرند و اونجا باز البته در حیاتی دسته سرافشان الهام جان براتوف که این زمان بهترین نشانزن است کوشش میکند گل‌های نوبتی خود را به هدف رساند و امکان ندهد و تعقیب کننده های خود از جمله منوچهر جلیلوف از دسته استقلال که
соҳиби ҷоизаи беҳтарин нишонзании мусобиқа шаванд. дар навбати худ дастаи душанбе 83 бо Истиқлол бозӣ мекунанд. далакаи душанбе 83 дар мавсими нахустини иштироки худ ҳунарнамояш хуб буд. бо 20 имтиёз онҳо дар зинаи шашум ҷойгир шуданд ва даста албатта дар миёнаи ҷадвали мусобиқа худро мавқеи худро албатта нигоҳ медорад. дар ҳамин мавқеъ на боло рафта метавонанд ва на поён. ба он хотире ки фарқ аз дастаи хаттлон ки дар зинаи панҷум аст 5 холро ташкил мекунанд ва аз Истарафшан ки дар зинаи ҳафтум аст 4 холро. дар сурати ғалаба ҳам Истарафшан ба душанбе 83 наздик мешавад, аммо аз он гузашта наметавонад. Бобоҷонов пасиу ба канор. Парвиз Бахтиёрзода тӯбро боз ба ҳамдастаи худ баргардонид ва ҳоло гузариши навбатии футболбозони Регар барошон ҳеҷ имкониyaтеро албатта фароҳам наовард. Оятулло Сафаров бро аз майдон берун кард барои он ки хавфу хатарро муддате ҳам бошад дур кунад. Эраҷ Раҷабов, Далер Ёдгоров инҷо дар маркази майдон боз ҳам қоида вайронкунӣ аз сӯи ӯ ва фикр мекунам вақти нишон додани корти зард ба Далер Ёдгоров ҳам фаро расид, ба он хотире ки на инҷо акнун дар саҳнаи такрории мазкур ба ҳар ҳол баъзе шубҳаҳо пайдо шуданд дар бораи қоида вайронкунии Далер, чун Акбар Шелдори Ораш чунон худро ба замин партофт ки гӯё бархурди бисёр ҷиддие бошад, аммо дар асл мо шумо ин чизро надидем. ту ба дасти футболбози дастаи Куктош мерасад. биё такрори ин ҳолатро бубинем. бале албатта барқасона набуд, аммо Холмурод Назаров бо ин ҳаракати худ халал расонид ба тӯбе ки албатта самти футболбози дастаи Регар Тадас ҳаракат мекард. албатта ба дасти Холмурод тӯб баъд аз он ки ҳамдастааш ба он ногаҳонӣ бархӯрд омада расид. инҷо зарбаи Нозим Бобоҷонов, аммо хело ҳам баланд ва ноаниқ. бори дигар мебинем. яке аз бозиҳои ҷолиби дигар дар ҳамин давр албатта бинандагони арҷманд инҷо имконият барои футболбозони дастаи Куктош ва ҳисоб баробар карда мешавад. Беке дар дохили ҷаримагоҳ хело ҳам ба осонӣ ва роҳат тӯбро қабул кард баъд аз партобе ки Далер Ёдгоров анҷом дод ва бубинед бе ягон мушкилӣ онро ба дарвозаи Фатҳулло Бобоев ҷо мекунад. холигии зиёд дар хатти дифоъ пайдо шуд. футболбозони Регар Тадас шояд аз ҳад зиёд ба хатти ҳуҷум таваҷҷӯҳ карданд ва фаромӯш карданд баргаштанро ба хатти дифоъ. худи шумо ҳам ин чизро метавонед бубинед. ягон ҳолати баҳснок нест, офсайд ҳам нест. инҷо партоби тӯб аз сӯи Далер Ёдгоров озодона ин футболбоз тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ҳаво медиҳад. ҳамдастааш ҳам ба таври зарурӣ дар ҷои даркорӣ албатта пайдо шуд ва бо як зарба тӯбро ба дарвозаи Фатҳулло Бобоев ҷо мекунад. ҳамин тавр ҳисоб 1-1 шуд. бозии бисёр ҳам ҷолиб диданӣ бо иштироки ин ду даста, бозии ҳуҷумкор ва интизор мешавем тӯли дақиқаҳои баъдиро ки чӣ гуна рӯйдодҳо иттифоқ меяфтанд. Шерзод Маҳмадиев тӯбро аз даст медиҳад. Эраҷ Раҷабов тӯбро аз ӯ гирифт. Далер Ёдгоров бисёр ҳам фаъол аст, яке аз беҳтарин бозигарон дар мавсими кунунӣ дар ҳайати дастаи Куктош ва умуман дар рафти чемпионат ҳам метавон гуфт бо боварӣ. маҳз Далер Ёдгоров ба ҳисоб меравад. имконияти дигар барои бозигарони Регар Тадас ҳоло мумкин ба вуҷуд ояд. Акбар Шелдори Ораш аз ҳамдастояш талаб карда истодааст ки васеътар бозӣ кунанд, кушодтар шаванд. Шерзод Маҳмадиев пас ба марказ. дасти канор акнун боз ҳам Мбеке бо тӯб интизор мешавад ҳамдастояшро. Мбеке техникаи хубам дорад ин футболбози легионер. пас ба канор. Далер Ёдгоров зарбаи ӯ, аммо хело ҳам баланд.
و یکی از بازی‌های جالب‌ترینی که گفتیم در همین دور صورت می‌گیرد و اسم دومین دسته که باید با لیگ یکم افتاد معلوم می‌شود. دیدار دسته‌های فایزگند از ناحیه بوسه و لوکوموتیو کومیر از دوشنبه است و این بازی در ورزشگاه مرکزی شهری کلوب صورت گرفته ایستاده است که واقعاً هم تقدیری موندن یا رفتن یکی از این دو دسته حل و فصل می‌شود در جریان همون بازی. Собирҷон Холматов футболбози бо таҷриба дар канор ҳоло тӯбро аз даст дод. Доро Бергашев партоби тӯ ба сӯи ба маркази майдон ва албатта дар мубориза бо футболбози ҳариф дар лаҳзаи қабли Шерзод Маҳмадиев ба чизе ноил шуданаш мушкил буд. Бенҷамин Асамоа бо боварӣ дар маркази майдон бозӣ карда истодааст ва барои мо шумо сармураббии дастаи Куктош Муҳаммадҷон Ҳабибуллоевро нишон медиҳанд. Нафаре ки албатта бо дастаи Регартадас беш аз 12 сол кор кардааст ва маҳз муваффақияти зиёди дастаи Регартадас чӣ дар мусобиқаҳои дохилӣ ва чӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба номи ӯ рабт ҳам доранд, чун 7 дафъа қаҳрамон кард ин бошгоҳро дар Лигаи Олӣ. ҳамчунин 6 маротибаи дигар соҳиби ҷоми кишвар шуданд ва 3 дафъа ғолиби ҷоми президенти конфедератсияи футболи Осиё ҳам шудааст дастаи Регартадази шаҳри Турсунзода. Ва бубинед ҳамин гуна бошгоҳи соҳибном ва маъруфу мӯътабари футболи кишварамон имрӯз дар вартаи афтидан ба Лигаи якум аст. аз ҳисоби дастовардҳо ва ҷоизаҳое ки дорад дар футболи меҳан баробар вазн, албатта тақрибан баробар вазн бо Истиқлол аст ва Истиқлол бо сабабҳои барои мо шумо маълум вақтҳои охир иштироки бисёр хуб дорад дар мусобиқаи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё. Метавон гуфт каме беҳтар ҳоло ҳунарнамоӣ карда истодааст. Инҷо бозигарони Регар бо мушкилӣ вазъияти навбатиро бартараф карданд. Далер Ёдгоров бо самботу бисёр ҳам фаъол аст ин футболбоз. ирсоли навбатии тӯба сӯи ӯ, аммо тӯба аз майдон берун мешавад. Регартадас ва Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ду дастае ҳастанд ки токунун бинандагони арҷманд давоми 29 соли ҳисоби истиқлолии футболи кишварамон ва умуман кишвари азизамон бетанаффус дар бозиҳои Лигаи Олӣ иштирок карда меоянд ва наздик аст ки мо албатта яке аз ҳамин бошгоҳҳоро аз даст диҳем ва танҳо як даста акнун боқӣ мемонад ки бетанаффус аз оғози рақобатҳо дар Лигаи Олӣ иштироки доимӣ дорад. дар тӯри таърихи иштироки худ Регартадас ба чунин мушкилиҳо албатта чандон зиёд рӯбарӯ нашудааст ва таърихи иштироки ин дастаро чун варақгардон мекунем дар бозиҳои Лигаи Олии футболи кишвар. танҳо як мавсимро ман пайдо кардам ки дастаи шаҳри Турсунзода дар зинаи нуҳум ҷадвали мусобиқаро ҷамъбаст кардааст. дар ин бора баъдтар ҳарф занем. ҳоло партоби тӯ ба дохили ҷаримагоҳ ва футболбозони Регар инҷо тавонистанд ҳолати мазкурро бартараф кунанд. ва ҳамон мавсими 1998 будааст ки дар умум бинандагони арҷманд 22 бозӣ доир кард. 12 даста дар чемпионат иштирок мекарданд ва Регартадас дар зинаи нуҳум чемпионатро ҷамъ бастанд. аз ин дида поинтар онҳо мавқеъ касб накарданд ва аз шурӯи асри 21 дастаи Регартадас доимо дар қатори ҷоизадорон буд ба истиснои 3 мавсим: солҳои 2014, 2017 ва 2018. соли 2014 ҷои шашум, 2017 ва 18 бо ҷойҳои чорум онҳо иктифо карданд ва ҳатто соли гузашта тақрибан бо ҳамин ҳайате ки имрӯз доранд онҳо зинаи сеюмро дар чемпионат ишғол карданд. ва агар хотиратон бошад дар миёнаи мавсими гузашта Ҳабибуллоев аз вазифаи сармураббигии бошгоҳ рафта буд. ҳамроҳи ӯ чанд футболбози дигарам тарки Регартадас карданд. вале қатъи назар аз ин таҳти роҳбарии Илдар Раҳмонов дастаи Регартадас бо футболбозони маҳаллии худ ки аксарияташон албатта бозигарони маҳаллӣ ва дастпарвари худи бошгоҳ ба ҳисоб мерафтанд тавонистанд зинаи сеюмро ишғол намоянд ва дар мусобиқаи ҷоми кишварамон ҳам ба финал баромаданд. солҳои охир дар ҷом ҳам иштироки бисёр хуб дошт Регар. имсол то ба даври нимниҳоӣ омад, аммо аз равшан аз иштирокчии Лигаи якум ва пешрафи он ки аллакай роҳхати худро ба даст овард шикаст хӯрд ва бо ҳамин
از ادامه مسابقه جام کشور هم محروم افتادند فوتبالبازان شهر ترسونزاده. دوباره اجازت میدهد که بازی ادامه یابد. پس به کنار، اما دلیر یادگارف امکانی به توپ رسیدن رو نداشت در این لحظه. بنیاد شادیف با دسته خود توپ رو روان کرده بود در لحظه قبلی، ولی خودشون هم دیدید که یادگارف امکانی به توپ رسیدن رو نداشت. آیت‌الله سفرов جو توپ رو با آسانی از دست میدهد. یادگارов پس او احمدов این حالت رو نویسندگری مرکزی دسته ریکارد تراز برطرف کرد. البته از فشار اکنون فوتبالبازان ریکارد تراز رها شدند و زود به هجوم میگذارند. پرویز بختیارزاده پس او ادامه هجوم رو میبینیم و شوکتی اوتم توپ رو خیلی هم دورتر از خود رها کرد. با همین هجوم نوبتی بازیگران ریکارد خاتمه می‌یابد. نوزیم اکبر بابامرودов ادامه هجوم رو میبینیم. آیت‌الله سفرов باز یک پاس دیگر به داخل جریمه‌گاه. اینجا مبارزه ادامه دارد. بازیافتی توپ از سوی فوتبالبازان ریگر. یک ضربه دیگر جانب دروازه، اما باز هم بلندتر. برحال هجوم این دفعه اینه بازیگران ریگر داده است بسیار طولانی و بسیار بهم جالب هم نمود. عزیزبек حییتов دستپرور دیگری باشگاه هم به رفت هجوم پیوست شد و در ادامه شوکتی اوتم ببینید تو با آخر تلاش کرد. پس او و نهایتاً ضربه‌ای که از سوی نوزیم بابوجانов بود باز هم بلندتر. یک رساله دیگر به داخل جریمه‌گاه از سوی فوتبالبازان کوکتاش باز هم توسط کناری راست بسیار خوب. البته هجوم‌های دسته راه اندازی می‌شود. پرتوپ‌ها مخصوصاً در سطح عالی البته از سوی فوتبالبازان کوکتاش، مخصوصاً اونهایی که در دو کنار هستند، به داخل جریمه‌گاه روان می‌شود. حکمت‌الله رسولов بیشتراً از کناری راست و از کناری چپ باشد دلیر یادگارov. فاول است. هرچند حکمت‌الله محافظتگر است و دلیر نیم محافظتگر، اما ماس اونها گیم نسبت به هندسه‌های دیگر خود در دو کنار فرق کننده میباشد. سفرов زود توپ را با بازی می‌دارد. شوکتی اوتم فوتبالبازی مذکور یک مدت بیرون از کشور در چمپیونات تایلند در لیگ دوم هنرنمایی کرده بود، ولی اونقدر موفق نبود و زود به کشور برگشت و اینک باز می‌بینیم هنرنمایی کرده است در هیئت دسته‌های لیگ عالی. اکبر شلدوری آرش ضربه میزند، اما کوششی او به نتیجه و عذرم میپرسد از همدستایش برای این قرار آسماسه رو از ابتدا درست فکر نکردهش. و عودتا بینندگان ارجمند نه تنها در لیگ عالی فوتبال کشورمان بلکه در همه مسابقه ها یک یا دو دوره آخری بازی ها رقابت ها همگی در یک وقت ساعت صورت میگیرند به یگان دیگرگونی، چون این بازی هماهنگی آنها در یک وقت ساعت با موقعشان در جدول مسابقه و اینچنین باز دیگر جزئیاتی هست که تاثیر خود را میرساند. و در لیگ عالی فوتبال کشور هم این چیز رعایت می شود و امروز ما شما البته افت تقویم هر 5 بازی رو در یک وقت ساعت میبینیم. من در برای بازی های دیگر حالا حرف نمیزنم، تنها شاید در جریان قسم دوم به این موضوع باز برگردیم با خاطر که ناگزیر است، چون بسیار چیز هم از بازی بین این دسته و هم از نتیجه دیگر وابستگی دارد. بک با توپ در داخل جریمه‌گاه و باز یک شانس دیگر برای این لیگنر، اما این دفعه ضربه زده او خیلی هم بلند بود. بیاید ببینیم چگونه با آسانی ببینید توپ رو به هندسه خود پرتاب میکنند فوتبالبازان کوکتاش. بک البته ضرور بود کمی دقیق‌تر حرکت کند. فوتبالبازی مذکور در جریان بازی امروزه البته 4 امکانیت داشت، تنها از یک تاش استفاده برد
با سه فرصت دیگر رو او ثمرناک استفاده کردن نتوانست. یک ضربه او رو دروازه‌بان فتح‌الله بوبویف برطرف کرد و دو امکانیت دیگر باشد از سوی خود همین حمله‌گر برباد زده شدند. اکبر شلدوری اورش پاسی با کنار ادامه هجوم رو می‌بینیم. پرویز بختیارزاده مجبور می‌شود باز به قفا توجه کنند. نازیم باباجانов پرتاب توپ از سوی به داخل جریمه گل. دروازه‌بان اینجا اشتباه کرد هنگام برآمدن از موقع خود. قربان علی بابویف و بعداً قاعده ویرانکنی البته از سوی اکبر شلدوری اورش به چشم می‌رسد. یگانه لیگیونر در حیاتی دسته رگر مثلا این فوتبال بازی ایرانی است و این زمان 30 ساله میباشد. این فوتبال باز نرنمایش خوب است. به هر حال در موسم گذشته هم بسیار بازی باوری بخش نشان میداد. یک مدت خبرها درباره گزارش او به حیاتی دسته دیگری لیگ اولی هم زیاد به گوش می‌رسیدند، اما این چیز تصدیق خود را پیدا نکرد و اکبر شلدوری اورش موسم رو در حیاتی دسته رگر پداز ما شما دیده شدیم که جنبست می‌کند. بینندگان ارجمند البته اینجا یگان حالتی بحثناک این که افساید نیست، به اون خاطره که فوتبال بازی دسته کوکتاش از همه آخر قرار داشت. بنجامین اسامو محافظتگر مرکزی و درباره قاعده ویرانکنی هم ما از صحنه‌های تکراری زیاده که دیدیم یگان دلیل دسته که پیدا نکردیم که گویم گل زده فوتبال بازی دسته رگر تداز باید زیر شبهه و شک و تردید قرار گیرد. در حال یک حالتی بحثناک اکنون در جریان بازی بین دسته ها بود و خواهان این چیز رو همکسبان ما در برنامه 90 دقیقه شرح و توضیح مفصل میدهند و حالتی بحثناکی با وجود اومده رو هم از نیروی کارشناسان و هم متخصصانی گویم ورزیده تحلیل و بررسی میکنند و حتما فکر نظری خود رو در این باره خواهند بود. و گل جوابی فوتبال بازی کوکتاش رو دیدیم. دلیر یادگورов بسیار با آسانی توپ رو به داخل جریمه گاه به همدستش بک روان کرده و دنی توپ رو قبول کرده با یک ضربه اون رو به دروازه فتح‌الله بابویف جا کرد. هر دو دسته هم بسیار بازی خوب هجومکار رو طول 40 دقیقه پیشنهادی ما و شما کردند و از بازی آنها من فکر میکنم مخلصانی بی‌طرف به اصطلاح مخلصانی نیترال راضی و قناعتمند هم هستند که یک بازی هجومکار و دیدنی و جالب گوشتی که آنها امروز صورت گرفته ایستاده است. هر دو دسته هدف و مقصدهای معین خود را دارند. برای رگر تداز گفتیم میخواهند آخرین بازی خود را در موسم که رسما معلوم است این باشگاه به لیگ یکم میرود، ولی او در این باره باز هم جزئیاتی بود که من ابتدای گزارش اشاره کرده بودم. برای آنها میخواهند در نزد مخلصان خود شاید پوزیش پرسند. برای آن همه بازی های بی مضمون و من بازی هایی که گویم جالب دیدنی نبودند و این آخرین شانس است برای دسته و کوکتاش باشد در نوبت خود برای نشانهای برنجی تلاش کرده ایستاده است که موسم آینده امکان اشتراک در مسابقه جام کنفرانسیای فوتبال آسیا رو میدهد. این چیز ولی از جانب دیگر حالت کوکتاش باز از اون جهت مشکل هم هست. هجوم فوتبال بازی دسته رگر رو ببینیم. شوکتی اوتم پاسیو ادامه هجوم وضعیت خطرناک است. امکانیت خوب ضربه اجرا کرده میشود اما صدگذاری فوتبال بازی دسته کوکتاش که بسیار هم سری وقتی بود از سوی حکمت‌الله رسولov باعث برام شد که این وضعیت برطرف شود. بسیار امکانیت خوب برای بازیگران رگر اما سابق فوتبال بازی این تیم حکمت‌الله رسولov که سرکرده از موسم جاری شرفی دسته مذکور رو حمایت کرده است این حالت رو با صدگذاری خیلی هم خوبی خود برطرف کرد. بیا تکرارا می‌بینیم
ва воқеан ҳам барномаи Ҳикматулло Расулов бисёр олӣ буд. ва дар бораи Куктош гуфтем агарчанде онҳо нишонҳои биринҷиро ҳам фарз кардем соҳиб шаванд, вале акнун ғолиби ҷоми кишварамон ки он ҷо дар финал ду даста аз вилояти Хатлон намояндаҳои шаҳрҳои Гулоб ва Бохтар бо ҳам рӯбарӯ мешаванд, таъсиррасон мешавад. Ғолиби ҷом ва дастаи дуюм дар чемпионат рохати ҷоми конференсияи футболи Осиёро ба даст меоранд. Куктош ҳатто агар зинаи сеюмро ҳам ишғол кунад, яъне эҳтимолияти ба ҷоми конференсияи футболи Осиё набаромаданаш ҳаст. Ба он хотире ки до ғолиби ҷом ва баъдан акнун тибқи ҷадвал дастаи дуюми чемпионат чунин рохатро соҳиб мешаванд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони Регар. Акнун онҳо боз ба фишор гузаштанд. дақиқаҳои поёнии қисми якуми бозӣ. зарбаи кунҷӣ ва боз ҳам Нозим дар назди тӯб. Бобоҷонов тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон мекунад. Дарвозабон инҷо боз ҳам ҳангоми баромадан аз мавқеи худ иштибоҳ кард. Қурбонали Бобоев, аммо Доро Бергашев ҳангоми иҷрои зарба ба мақсад нарасид. ёдовар мешавем ки ин футболбоз дар ду бозии охири дастаи Регар Тадас пайваста гол мезанад, аз ҷумла ба дарвозаи Файзкан бисёр голи муҳимро дар анҷоми рақобат ба ҳадаф расонид ва ҳамчунин ба дарвозаи дастаи Хуҷанд ҳам гол зада буд ин муҳофизатгар. Оятулло Сафаров ин дафъа дар мубориза бо Далер Ёдгоров хеле хуб бозӣ кард, вале ҳамоно мебинем дар бозии ин футболбози ҷавон мушкилиҳо дида мешаванд. шояд каме боварӣ намерасад ба футболбозе ки қаблан таҷрибаи бозӣ дар ҳайати мунтахаби Наврасон ва ҷавонони кишварро дорад. аммо яке аз зеботарин голҳои мавсими куниро дар чемпионат маҳз Оятулло Сафаров зад, ки тақрибан аз маркази майдон буд ва он ҳам ба дарвозаи Истиқлол. дар ҳамин майдон бозӣ сурат гирифта буд байни дастаҳо ва Истиқлол бори дуюм бо ҳисоби калон дар баробари Регар Тадас ғалаба кард. Ҳикматулло Расулов партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабон тӯбро ба дасти худ мегирад. Зуд ӯ бо як партоб албатта ҳуҷумро мехост оғоз бахшанд, аммо Нозимро зарур меомад каме ба қафо баргардад. Азизбек Султонов ба ҳолати офсайд ҳоло ба қайд гирифта мешавад. хуб вақти асосии қисми якум хотима ёфт. ҳисоб 1-1 аст ва ҳоло барои мо шумо нишон медиҳанд ки 1 дақиқа вақти иловагӣ зам карда шуд ба ҷараёни қисми якуми бозӣ. воқеан ҳам офсайд буд ва ин чизро дар саҳнаи такрорӣ мо шумо бори дигар дидем. имрӯз рӯзи ҳисобу китоб, рӯзи ҷамъбаст кардани бозиҳо ва натиҷагирӣ аст. аз ин хотир ҳар ду даста мо шумо дида истодем ки чӣ гуна бо шавқу иштиёқи тамом бо ҳадафу мақсади муайян ва ангезаҳои иловагие ки доранд ҳунарнамоӣ доранд. ва аз ин чиз мо шумо аловат карда албатта як бозии ҳуҷумкору диданиро бо дар иҷрои дастаҳои Регар Тадас ва Куктош дида истодем. боз ба яке аз футболбозони дастаи Регар ёри таҷлии тиббӣ зарур аст. Доро Бергашев барол довар Хусрави Сидиқзод иҷозат медиҳад ки зарбаи кунҷӣ иҷро карда шавад ва танҳо баъд аз он ки ҳуҷуми футболбозони Куктош хотима меёбад, мо шояд садои иштаки ӯро бубинем ки баланд шаваду аз хотимаи қисми якум барои мо шумо он дарак диҳад. Доро боло аз майдон берун мешавад ва баъдан ба майдон баргашта фикр мекунам бозиро ва дидома диҳад. дар ин байн ҳоло футболбозони Куктош барои иҷро кардани зарбаи кунҷӣ тайёрӣ мебинам. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, бозам як ирсоли дигар ва бубинед чӣ гуна вазъияти хавфнок буд дар ин лаҳза. Бенҷамин Асамоа хело
наздик буд ки ҷониби дарвозаи рақиб зарбаи ростро иҷро кунад. Такрори ин ҳолатро бори дигар мебинем. Акбар Шилдори Ораш тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кард ва баъдан дар ин лаҳза чунин имконият барои Бенҷамин Асамова пайдо шуд. ва ҳамин қисми якуми бозӣ хотима меёбад. Дастаҳо фикр мекунам бозии арзандаву ҷолиб барои мо шумо нишон доданд ва умедвор мешавем ки ҳамин суръат ва ҳамин ҷазобияту шиддатнокӣ ва бозии бисёр ҳуҷумкор дар қисми дуюм нигоҳ дошта мешавад. ҳоло бошад танаффус.
мо бармегардем бинандагони арҷманд ба варзишгоҳи талкоаренаи шаҳри Турсунзода ва ҳамон тавре ки шумо огаҳӣ доред дар варзишгоҳи мазкур бозии даври охирини лигаи олии футболи кишвар байни дастаҳои мизбон Регартадас аз шаҳри Турсунзода ва Куктош аз ноҳияи Рудакӣ ҷараён дорад. Баъд аз анҷоми қисми якуми бозӣ ҳисоб 1-1 аст. Як бозии ҷолибу диданиро дастаҳо дар 45 дақиқаи қисми якум пешниҳоди мо шумо карданд ва умедвор мешавем ки ҳамон суръат, шиддатнокӣ ва ҳамчунин рақобати бисёр ҷиддие ки дидем ва ҳуҷумҳои зиёд боз дар қисми дуюм ҳам идома мебаранд. Регартадас бо шурӯи қисми дуюм ба ҳайати худ ду тағйирот ворид мекунад ва аз курсии футболбозони эҳтиётӣ Диловар Шоғаниев таҳти рақами 21 ва ҳамчунин таҳти рақами 3 Самандар Қудратзода ба майдон баромаданд. онҳо Доробҷон Эргашев ки дар ҷаниб қисми якум осеб бардошта буд ва Оятулло Сафаров ки нисбатан бозӣ сустар нишон дод иваз карданд ҳуҷуми футболбозони Куктош ва ин вазъият ҳоло бартараф карда мешавад. биёед акнун ба ҳайатҳо бори дигар таваҷҷӯҳ кунем ва баъдан бевосита ба ҷараёни бозӣ боз ҷамъи таваҷҷӯҳи худро тамаркуз мекунем. ҳайати дастаи мизбон Регартадас ба таври зайл аст. Фатулло Бобоев дарвозабони ин тим, Холматов пасиу имконият ҳаст барои Далер Ёдгоров зарбаи ӯ ва дарвозабон бо мушкилӣ бартараф мекунад ин ҳолатро. Бисёр олӣ бозии футболбозони дастаи Куктош бо шурӯи қисми дуюм зуд ба ҳуҷум гузаштанд ва ҳамон тавре ки шумо дидед зарбаи бисёр ҳам хуби Далер Ёдгоровро дарвозабон Фатулло Бобоев тавонист бартараф кунад. як ирсоли дигари ту ба дохили ҷаримагоҳ футболбозони Регар ба ҳар ҳол тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд ва қоидаи бозӣ дар ин лаҳза акнун вайрон карда мешавад. Хуб, дар хатти дифо Акбар Бобомуродов, Ёқубҷон Ахмедов, ҳамчунин Самандар Қудратзода қарор мегиранд ва метавон гуфт Парвиз Бахтиёрзода ба хатти дифо бармегардад. дар хатти нимофиза Шерзод Маҳмадиев бо ҳамроҳи Азизбек Ҳаитов, Акбар Шелдори Ораш, Шавкат Ётам ва Нозим Бобоҷонову Диловар Шоғаниев бозиро идома хоҳанд дод. Сармураббии даста Уктам Сатторов ба ҳисоб меравад. Партоби туб ба дохили ҷаримагоҳ инҷо футболбозони дастаи Регартадас бо мушкилӣ ин ҳолатро бартараф карданд ва дар ҳайати дастаи Куктош бошад мо ягон тағйиротро намебинем. бо ҳамон футболбозоне ки буд албатта бозиро идома дода истодааст дастаи мазкур. ҳуҷуми навбатии футболбозони Регар, аммо Парвиз Бахтиёрзода каме қавитар инҷо партоб кард. аз ҳамин сабаб ҳамдастааш ба туб расида натавонист. Қурбон Али Бобоев дарвозабон, Ҳикматулло Расулов, Бенҷамин Асамоа, Олмурод Назаров ва Раҷабов дар муҳофизатгарон ҳастанд. Собирҷон Холматов афтиши футболбози дастаи Куктош. инҷо боз ҳам як ҳолати дигари баҳснок. Хусрави Сидиқзод довари марказ ишора мекунад ки қоида вайронкунӣ набуд ва бозӣ бояд идома ёбад. бе такрони ҳолатро мебинем. албатта инҷо ҳам каме бархурд ба чашм мерасад, вале довари марказ ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем хеле хуб ин ҳолатро баҳо дод ва фикр мекунам барои таъин кардани пеналти ҳам ягон асос пайдо накард. ҳангоме ки Азизбек Султонов ва ҳамчунин
футболбози дастаи Регар Юқуб Ахмедов барои тӯб талош мекарданд. Хуб, дар хатти ним муҳофиза Собирҷон Холматов, Бунёд Шодиев, Муҳиддин Одилов ва Далер Ёдгоров бозӣ мекунанд. Азизбек Султонов бо ҳамроҳии Мбекес Ябачу Деудоне ҳамлагарони дастаи мазкур ҳастанд. Сармураббии даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев аст, аммо бинобар сабаби дар тӯли бозиҳои боқимондаи мавсим роҳбарӣ карда натавонистани ӯ ба шогирдонаш ҳоло Азизов Маҳмадёр, менеҷери даста, бевосита дар ҷараёни бозӣ роҳбарӣ карда истодааст ба футболбозони тими Куктош. Ҳувари марказ Хусрави Сидиқзод аст ва бояд воқеан эътироф кунем ки ҳоло яке аз дуварони ҷавон дар Лигаи Олӣ ки беҳбудиҳо дар албатта кори ӯ дида мешаванд ва фикр мекунам дар идома Хусрав ҳатман метавонад ба яке аз дуварони асосӣ ва муҳимам табдил ёбад. Партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ дар ин лаҳза, аммо имконияти футболбозони дастаи Куктош акнун аз байн меравад. Онҳо натавонистанд ин фурсати худро истифода баранд ва дар мавриди қисми якум метавон гуфт Куктош аз 5 имконияте ки дар умум дошт 1 гол зад. Дастаи Регар Тадас ҳам аз 3 фурсати худ танҳо 1 тоашро истифода бурд. Боз як имконият ҳоло барои бозигарони Куктош. Далер Ёдгоров мехост пуштноки зарба занад, аммо ба мақсад нарасид. Ним муҳофизатгари мазкур ба ҳамчунин офсайд ҳам ба қайд гирифта мешавад. ҳолати ғайрибозӣ пештар аз ин буд. пас ба канор хело хуб. Шерзод Маҳмадиев тӯбро аз Собирҷон Холматов гирифт. Икматулло Расулов, Бенҷамин Асамоа ва футболбозони дастаи Регар Тадас тӯбро зада аз майдон берун мекунанд. оғози қисми дуюм бо бартари дастаи меҳмон акнун сипарӣ шуда истодааст. Дар қисми якум баръакс буд. футболбозони Регар имкониятҳо барои онҳо пайдо шуда буд. ҳарчанд зиёд ҳуҷум карданд, вале танҳо дар дақиқаи 17 онҳо аз вазъияти стандартӣ ҳисоброк шуданд. боз як зарбаи дигар ва боз ҳам мебинем хело баланду ноаниқ аст. ин дафъа Муҳиддин Одилов кӯшиш кард. дар мавриди таърихи рақобатҳои байнихудии ин ду бошгоҳ бояд ишора кунем ки бинандагони арҷманд дастаҳои мазкур дар доираи бозиҳои Лигаи Олии футболи кишвар 7 бозӣ доир карданд то ҳамин дидор. инҷо ҳуҷуми хело ҳам хуб аз сӯи футболбозони Регар. вазъияти хавфнок аст ва дарвозабон наҷот медиҳад. Қурбонали Бобоев ва сейви бисёр ҳам муҳим аз сӯи ӯ дар ин лаҳза албатта аз гори муқаррар ҳамдастҳояшро наҷот дод. бисёр ҳам хуб буд гузариши футболбозони Регар. саҳнаи такрориро бубинем ва боз ҳам дар саҳнаи асосӣ Нозим Бобоҷонов аст. агарчанде Қурбонали Бобоев ҳангоми баромадан аз мавқеи худ чанд бор ба иштибоҳ роҳ дод ва он қадар бозӣ боварӣ бахш нишон надод, вале дар умум сейвҳои бисёр муҳимро дар рафти ҳамин бозӣ ӯ анҷом медиҳад. боз як зарбаи дигар. ин дафъа Далер Ёдгоров ҷониби дарвозаи Фатулло Бобоев зарба равон кард. пештар аз ин албатта бархурди футболбози дастаи Регар Тадас бо ҳариф ба чашм расида буд. ин нафаре аст ки чанд лаҳза пештар аз ин ба майдон баромад Самандар Қудратзода ва баъд аз ин дидем ки каме осеб бардошт футболбози мазкур, лек он чандон ҷиддӣ нест ва Самандар бозиро идома додан метавонад. сармураббӣ ва роҳбарияти дастаи Куктош барои тамошои ин бозӣ албатта ба варзишгоҳ ташриф оварданд. акнун ҷараёни бозиро тамошо карда истоданд. барои худи Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ва шояд як гурӯҳ аз футболбозони дастаи Регар Тадас дидори имрӯза як бозии принсипиалӣ ҳам бошад то як дараҷа, албатта то дар назар дошти оне ки чӣ гуна мусибатҳо буд, чӣ гуна
гӯем давоми солёни зиёд бо ҳам кор карда буданд. вале ба ҳар ҳол ба ҳайси мураббӣ Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба беҳтарин натиҷаҳо маҳз буд аз серия Гартадас расидааст ва пайванди онҳо албатта як иттиҳоди онҳо натиҷаҳои хеле ҳам бузургро ба ҳар ду ҷониб тақдим карда. ҳам ба Регар ба ҳайси як бошкова ва ба дастаи ва ҳам ба сармураббии Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ки яке аз беҳтаринҳо буд замони сармураббӣ будан дар ҳайати дастаи Гартадас ва дар ин байн як маротиба албатта соли 2013 аз даста рафт, вале дигар бора боз баргашт ва натиҷаҳоро ҳам дидем ки баъд аз омадани ӯ хеле беҳтар ҳам шуда буданд, вале боз дигар бора ҳоло аз ҳам ҷудо шуданд ва мебинем ба ҳайси мураббӣ акнун Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев дар мавсими кунунӣ аз нимаи дуюм сар карда албатта роҳбарии дастаи Кӯкдоштро бар дӯш гирифт. Регар Тадас бошад бо мураббиёни маҳаллӣ корро идома дода истодааст, аз ҷумла Октам Сатторов ки қаблан ба ҳайати ҷавонони ин даста роҳбарӣ мекард. мавсимҳои гузашта ҳамроҳи насфарварони ҷавони худ дар чемпионати ҳайатҳои ҷавон албатта ҷои якумро ҳам касб карда буд. аммо аз чӣ бошад ки дастпарварони худи Регар қисми зиёдашон ба ҳайат албатта ҷо пайдо карда наметавонад, яъне пурра омода кардану ба онҳо имконият додан ва оҳиста оҳиста ба ҳайати асосӣ ворид карданашон мушкилиҳои муайяне худро дорад. аммо мебинем хело кам нафароне ҳастанд аз байни дастпарварони Регар Тадас ки мехоҳанд ҳамин пешаро идома диҳанд. Ёдгоров, Азизбек Султонов, Бунёд Шодиев тӯбро ба Султонов бармегардонад, идомаи ҳуҷумро тавассути канори чап мебинем ва боз офсайд ба қайд гирифта мешавад. ва дар мавриди таърихи рақобатҳои байни худии Регар Тадас ва Кӯкдошт чун болотар суханро оғоз карда будем, 7 бозие ки бо ҳам доранд, дар ягон тои он Кӯкдошт то имрӯз Регарро мағлуб накардааст. Регар дар 4 бозӣ пирӯз шуда ва 3 бозии дигар бошад мусовӣ хотима ёфтааст. аз ҷумла 2 бозии охирини онҳо бидуни гол хотима ёфта буд ва имрӯз аллакай дар қисми якум дастаҳо ба тури дарозаи ҳамдигар як голи заданд. дар мавриди якуми чемпионат рӯзи 5 апрел дастаҳо дар даври якум бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд дар Кӯкдошт, дар ноҳияи рӯдакӣ албатта дар варзишгоҳи нефтяники бошгоҳи Кӯкдошт ва он бозӣ бидуни гол 0-0 хотима ёфт. Ёдгоров боз ҳам бо тӯб ҳаракати худро идома медиҳад Далер ва дар мубориза бо ӯ Самандар Қудратзода бисёр ҳам хуб ҳаракат кард ва бубинед чӣ гуна бо боварӣ аз назди ӯ бо як поғеҷ бе ягон тарсу ҳарос дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро гирифт. маъсан ҳамин поғеҷи Самандар Қудратзода бисёр ҳам муҳим буд ва бубинед беқоида вайронкунӣ аз Далер Ёдгоров тӯбро гирифт. Икматулло Расулов инҷо партоби тӯб ба сӯи ӯ, аммо бенатиҷа аст. Регар Тадас ва Кӯкдошт акнун бори 8 дар доираи Лигаи олӣ бо ҳам ҳарифанд, бо ҳам рӯбарӯ шуда истоданд. ҳамон тавре ки болотарам ишора кардам, воқеан ин бозӣ метавонад як бозии таърихӣ барои Кӯкдошт ҳам бошад. Азизбек Султонов зарбаи ӯ ва ҳамин тавр ҳисоб 2-1 мешавад ба фоидаи дастаи меҳмон. фурсати бисёр амолӣ барои Азизбек Султонов ва ӯ ба фарқ аз имкониятҳои қаблие ки онро барбод зада буду истифода кардан натавонист, ин дафъа ба мақсад мерасад ва дар дақиқаи 58 бозӣ ҳисобро 2-1 мекунад. боз ҳам иштибоҳ дар хатти дифоъ, бебандуборӣ дар амалу ҳаракати футболбозони дастаи мазкур. касе масъулиятро бар дӯш гирифтан намехоҳад. як ҳамлагари асосии дастаи ҳариф озод гузошта шудааст. Азизбек Султонов тӯбро қабул кард баъд аз паси Далер Ёдгоров. бубинед Ёдгоров боз ҳам як паси голиро ба номаш сабт мекунад. воқеан метавон гуфт бо боварӣ ки Далер
дар мавсими кунунӣ яке аз беҳтарин футболбозон аст ва Азизбек ҳам аз имконияти навбатӣ хеле хуб истифода бурд. Ҳамин тавр ҳисоб 2-1 мешавад ба фоидаи Куктош ва Куктош ба аввалин ғалабаи тарихии худ дар баробари Регар дар доираи Лига олии футболи кишвар мумкин аст албатта имрӯз ноил гардад. Бо дар назардошти мушкилиҳое ки Регар дорад, ман фикр мекунам ин чиз мо шуморо бояд дар шубҳа нагузорад. Қоидаи бозӣ вайрон шуд инҷо. Корти зард ба Акбар Бобомуродов нишон дода мешавад дар мубориза бо Собирҷон Холматов. Қоидаи бозиро муҳофизатгари мазкур вайрон намуд. хелам қоида вайронкунӣ буд ва мо шумо такроран ҳамин чизро дида истодем. ҳеҷ гуна хоҳиши гӯем ба туб расидан ё ин ки бозӣ ба туб аз сӯи футболбози дастаи Регар дида нашуд, балки бисёр бархурди ҷиддӣ бо футболбози ҳариф буд. Дар натиҷа Собирҷон Холматов осеби ҷиддӣ ҳам мебардорад баъд аз бархурд ба замин. беҳтар мебуд албатта Акбар Бобомуродов аз ҳариф узр мепурсид барои ин қоида вайронкунӣ ва ин то ҷои як эҳтиром ба ҳариф ҳам метавон гуфт ва ё гуноҳи худро иқрор шудану онро ба рафти бозӣ рад додан шояд имконпазир мешуд, аммо бисёр густохона ва бе ягон узр пурсидан ва бе ягон эҳтиром гузоштан ба Акбар Бобомуродов баъд аз ин қоида вайронкунӣ бисёр дағал ҷониби ҷаримагоҳи худ ҳаракат кард. Далер Ёдгоров ва паси олии ӯ Азизбек Султонов ҳам ин дафъа хеле хуб бозӣ кард ва тавонист ин вазъиятро бартараф намояд. Куктош боз ҳам ба ҳуҷум майл мекунад ва бинед Далер Ёдгоров чӣ гуна бо боварӣ ҳаракат карда истодааст. тавассути канори чап як партоби дигар аз сӯи ӯ футболбозони Регар тубро аз дохили ҷаримагоҳ берун карданд, аммо дар бозёфти туб боз ҳам футболбозони Куктош муваффақанд ва ин зарбаи дигари бисёр амолия аз сӯи онҳо буд ва дарвозабон ин дафъа Фатулло Бобоев тавонист ки ин вазъиятро бартараф кунад. Агар ҳамин гол идома ёбад қисми дуюми бозӣ байни дастаҳо, пас интизор метавон шуд ки то кадом дараҷа Регар аз дучори мушкилиҳо мешавад. зарбаи кунҷиро ҳам зуд футболбозони Куктош ба бозӣ дароварданд ва дар натиҷа партоби ту ба дохили ҷаримагоҳ буд ки Холмурод Назаров зарба зад, аммо ин зарба хело ҳам баланд рафт. Нозим Бобоҷонов партоби ту ба сӯи ӯ ҷомубуриза ин ҷой идома дорад. Ба ҳар ҳол футболбозони Регар аз кӯшиш мекарданд дар наздикии ҷаримагоҳи ҳариф фишор оварда тубро соҳиб шаванд, вале ба мақсад нарасиданд. Бунёд Шодиев партоби ту ба сӯи ӯ Далер Ёдгоров боз як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ Беке ё ки ҳамдастааш инҷо тубро соҳиб мешавад ва зуд зарба мезанад дар вазъияти мазкур. ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем Муҳиддин Одилов буд ва такрори ҳолати мазкурро бори дигар метавонем бубинем ки чӣ гуна дар лаҳзаи қаблӣ албатта зарба зад ин муҳофизатгари дастаи Куктош, як зарбаи задаи ӯ ноаниқ буд. боз дар маркази майдон ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Куктош мегузорад. ҳариф тақрибан албатта муқовимат накарда истодааст дар маркази майдон ва иҷозат медиҳад ба осонӣ бозигарони меҳмон ҳуҷумҳои худро ташкил кунанд. Эраҷ Раҷабов, Далер Ёдгоров бозӣ идома меёбад. Ҳикматулло Расулов, Собирҷон Холматов партоби ту ба сӯи ӯ дарвозабон инҷо аввалин шуда ба туб расид.
Парвиз Бахтиёрзода, Самандар Қудратзода акнун паси ӯ ва иштибоҳ мекунад футболбози мазкур. Боз то ба ихтиёри бозигарони меҳмон гузашт. Ёдгоров як ирсоли дигари бисёр ҳам хуб аз сӯи ӯ ва муборизаи ду ҳам дасташ дар дохили ҷаримагоҳ, аммо ҳамон тавре мебинем муҳофизатгари Регар Тадас ба онҳо хабар расонид ва туб маст ба ӯ расида аз майдон берун шуд. Акбар Бобомуродов дар ҳамин лаҳза дар мубориза бо ду футболбози ҳариф албатта бартарӣ нишон дод. Ҳикматулло Расулов дар назди тӯб. вазъияти хавфноки навбатӣ ба вуҷуд меояд, вале боз ҳам кӯшиши навбатии футболбозони Кӯкдош бенатиҷа аст. вазъиятҳои зиёди стандартӣ буданд бо иштироки бозигарони ин тим, вале ҳамон тавре ки мебинем аз онҳо истифодаи самаранок сурат намегирад. агар 5 бозии охирини хонагии дастаи Регар Тадасро дар лигаи олӣ ҳамин мавсим муқоиса кунем, пас бинандагони арҷманд дар ин бозиҳо 2 мусовӣ, 1 ғалаба ва 2 бохт ба қайд гирифта шудааст. Регар Тадас на танҳо дар сафар, балки дар майдони худ ҳам дучори мушкилиҳои зиёд аст. ва ҳарифи имрӯзаи онҳо Кӯкдош дар бозиҳои охир дар сафар ҳунарнамои хуб дорад. аз ҷумла онҳо Хуҷандро бо ҳисоби 2-1 шикаст доданд чанд муддат пештар аз ин. дар баробари клуби марказии варзиши Артиш бо ҳисоби 5-1 ғалаба карданд. ва боз як натиҷаи дигар мусовӣ бо Файзкандан буд. Мбеке бо туб, гузариши ӯ, интизор мешавад ҳамдастрояшро. Мбеке ва акнун зарбаи ӯ бо пои чап, аммо бенатиҷа. албатта шояд зарур буд ба ҳамдастрои худ таваҷҷӯҳ кунад ки дар ду канор интизори партоби ӯ буданд. хуб, тағйирот дар ҳайати дастаи Регар Тадас. ҳоло ба майдон баромада истодааст Музаффар Сироҷиддинов таҳти рақами 17 ва бозигари мазкур акнун тӯли дақиқаҳои боқимонда ба ҷои Шавкати Отан дар нақши ҳуҷумкунандаи асосии даста бояд бозӣ кунад. Музаффар дастбараи худи Регар Тадас аст. як муддат албатта ба ҳайати асосии даста ҳам ҷалб мешуд, вале дар ин байн солиёни зиёд албатта берун аз кишвар буд ва бозии ӯро мо тақрибан дар ҳайати дастаи Регар Тадас надида будем. албатта бо сабабҳои зиёд метавон гуфт дар ҳайати даста дигар ин футболбозро намедидем, вале дар марҳилаи дуюми чемпионат ному насаби ин футболбоз ба феҳристи шиёкчиёни рақобатҳои мавсим албатта ворид карда шуд. лек ҳоло бозигаре нест ки дидем метавон дар ҳамин шабу рӯз натиҷа диҳад ва кадом як тағйиротеро ҳам дар бозии дастааш ворид. қоида вайронкунӣ аз сӯи Азизбек Султонов дар баробари Акбар Шелдори Ораш қоидаи бозиро вайрон кард. футболбозони дастаи Кӯкдош, аммо Бамбеке ин дафъа имконияти зарба задан дода нашуд. ва як вазъияти дигари хавфнок, вале мебинем ки иштибоҳ аз сӯи футболбозони дастаи Регар Тадас ин дафъа дар хатти дифоъ боис барон мешавад ки голи сеюм ҳам зада шавад ва ҳамин тавр Кӯкдош ба пирӯзии бисёр ҳам таърихии худ дар баробари Регар Тадас боис як қадами дигари устувор гузошт ва ҷараёни қисми дуюм бинандагони арҷманд комилан бо бартарии дастаи меҳмон сипарӣ шуда истодааст. ҳамон тавре ки мо шумо ҳоло ҷараёни бозиро мебинем. биёед такрори ин ҳолатро бубинем.
همچنین به نظر رسید که گویا فوتبالبازان دسته رگارتاد از این حالت رو برطرف کردن، اما دروبجان ارگاشف توپ رو به همدستایش میگذارم گفته به بک پاس داد. سپس ضربه از سوی صابرجان خولماتов کوشش اولی او رو دروازه‌بان برطرف میکند. به تکرار این حالت رو ببینیم. همین وضعیت دروب ارگاشف گویا میخواست بسیار زیبا بازی کند، اما برعکس ضرر رسانید به گویم همدستایش و همچنین برای برآمدن از خط دفاع عموما مشکلی زیادی رو پیش آورد و سپس فتح‌الله بابایف در کوشش اول برطرف کرد، اما بعداً یعقوب جان احمدов محافظتگری دسته به او خلال میرساند و همین طور ما و شما شاهد این میشویم که فوتبالبازان دسته رگارتاداز با طور دروازه خود گل نوبتی را سر دهند. نفهمی بین بازیگران هر دو دسته، البته بازیگران هر دو دسته را هم ضرور است که آرام باشند. دلیل یادگار از هیئت دسته کوکتوش و همچنین اکبر شلدوری اورش از هیئت دسته رگار زیاد با هم بحث کرده ایستادند و با این بحث و مناظره آنها فوتبالبازان دیگر هم یکجا میشوند و این قریب است البته باعث نیزوی کلان شود. ضرور است که فوتبالبازان هر دسته آرام باشند و احترام طرفین رو رعایت کنند در چنین مورد. همچنین با دروازه‌بان قربانعلی بابایف هم ضرور است که بحث و مناظره زیاد نکند با فوتبالبازان دسته حریف. البته یک حالتی بحثناک بود اونجا، ولی نمیشود که اون رو تا به این درجه بزرگ کنند و یک برخورد رو با جنگ و نیزه و خرخشه و عموما با رفتارهای ناشایسته خود ادامه دهند. برای همه معلوم است نتیجه چگونه مهم باشد برای فوتبالبازان هر دو دسته، چون آخرین دوری رقابت ها هر دو هم هدف و مقصد های معینی خود را دارند، میخواهند نتیجه در کاری را صاحب شوند، برای دسته خود کمک کنند، اما اندازه نگاه داشتن برای فوتبالبازان هر دو دسته و رعایت گویم حقوق‌های طرفین، احترام یکدیگر بسیار مهم است. هم با دلیر و هم با اکبر شلدوری اورش ضرور می‌باید که آرام باشند. البته کمی در صحنه تکراری قبلی شما هم دیدید که چگونه اکبر شلدوری اورش می‌خواست با یک قهر و غضب و ستیزه پای حریف را زیر کند و با او ضرر رساند، اما این چیز جریانی لحظه بود که همه برای توپ تلاش می‌کردند. اخوان خود در چنین مورد فوتبالبازان خود را اداره کردن نمی‌توانند. نفران دیگر را ضرور است که البته آرام باشند و با جنجال و خرخشه بزرگ راه ندهند. کارت زرد با 4 فوتبالباز نشان داده شد. اکبر شلدوری اورش از هیئت دسته رگارتاد از همچنین دروازه‌بان تیم کوکتوش قربانعلی بابایف و دلیر یادگورов. حکمت‌الله رسولов партоби ту ба сӯи ӯ, аммо бенатиҷа. бенҷамин асамова дар мубориза бо футболбози ҷавони дастаи регартадаз диловаршо ғаниев барои тӯб талош карданд, аммо бенатиҷа буд. сироҷиддинов музаффар ва партоби тӯ ба сӯи ӯ, аммо бенатиҷа аст. دلیر یادگورов بسیار هم خوب بک با توپ، وضعیت خطرناک با وجود میاد، ضربه زده او و صدگذاری دروبجان ارگاشف اینجا در نهایت کمک کرد و او توانست کمی هم باشد در برطرف کردن هجوم رقیب سهم خود را گذارد. партоби нодуруст аз сӯи Муҳиддин Одилов. футболбозони регар тӯбро ба дасти худ гирифтанд.
ва воқеан мушкилиҳои зиёд дар бозии дастаи Регартада аз ин мавсим дида шуд. Онҳо ҳатто дар баробари дастаи Душанбе 83 ки бори аввал ба Лигаи Олӣ баромад, дар ин мавсим хотиратон бошад дар бозии нахусти худ чӣ гуна дучори шикаст шуданд. Ва ҳамчунин баъдан боз ҳамин гуна натиҷаҳои ғайри қаноатбахш дар бозиҳои дигари даста ҳам дида шуд, аз ҷумла мусовӣ бо Локомотив Помир дастаи дигаре дар қисми поёни ҷадвали мусобиқа қарор дорад ва Регартадаст метавонист аз онҳо имтиёз гирад. хулас баъд аз оғози начандон хуб дар чемпионат маълум буд ки Регард дучори чӣ гуна мушкилиҳо мешавад. Нозим Бобоҷонов инҷо албатта баҳсу мунозираи зиёд метавонад кунад бо довар, аммо ин чиз ҳеҷ фоидае надорад, ба он хотире ки мо шумо дидем ҷараёни бозиро. Беҳтар аст ҳунару маҳорати худро футболбозон нишон диҳанд, аз ин баҳсу мунозираи зиёд даст кашанд. ин ҳолате аст ки акнун боз ҳам мавриди таҳлил баррасии амиқ бояд қарор гирад. он хотире ки Мбеке тубро мехост аз назди муҳофизатгари ҳариф гузаронад. Тақрибан ба ин чиз ҳам ноил шуда буд ва дасти Доробҷон Эргашев ки каме пештар буд туб ба он бар мехӯрад ва баъдан самти худро тағйир дод. ҳарчанд Мбеке баъдан боз як зарбаи дигарам зад, аммо ин дафъа акнун Дороб Эргашев мавқеи худро мустаҳкам кард ва бусадгузорӣ иҷозат надод то зарбаи задаи Мбеке ҷониби дарвоза равон шавад. ҳоло бозигарони Регар зуд тубро ба бозӣ медароранд. дастаи шаҳри Турсунзода дар 17 бозие ки дошт 3 ғалаба, 3 мусовӣ ва 11 бохтро ба қайд гирифтааст. ин яке аз натиҷаҳои бадтарин дар тарихи бошгоҳи мазкур ва умуман аз ҳама мавсими бадтарин дар фаъолияти 29 солаи бошгоҳи мазкур дар Лигаи Олӣ аст. 12 имтиёз бо як голе ки имрӯз задан 20 гол шуд дар ҳисоби онҳо ва шумораи голҳои сардодаашон бошад ба 46 мерасад. 12 доён аз дастаи Истиқлол аст ва ҳамчунин дар бозиҳои дигарам даста чанд маротиба бо ҳисобҳои калон шикаст хӯрд ва ҳама ин аз мушкилиҳои зиёд дар бозии дастаи мазкур гӯҳӣ медиҳад. ҳарчанд паҳлӯи дигарам ҳаст ки мо борҳо дар ин бора ишора кардаем, вале қатъи назар аз ин ҳамон тавре ки капитани собиқи даста ва футболбозони ботаҷрибаи ин тим дар барномаи 90 дақиқа иброз доштанд, футболбозони дастаи Регартадаст бо дар назар дошти он таърихи бисёр тӯлониву бомуваффақе ки ин бошгоҳ дорад бояд кӯшиш кунанд ба таври арзанда шарафи дастаи худро ҳимоя кунанд, аммо ин чизро ҳоло намебинем. Беке бо ту дар дохили ҷаримагоҳ боз ҳам ин легионер, вале каме боз истод, интизор шуд ҳамрастояшро. Далер Ёдгоров ирсоли ту ба сӯи ӯ ва ин зарбае ки ҷониби дарвоза буд он қадар хавфнок нест. мавриди он сухан карда будем. баъд аз бохти имрӯзҳои дастаи Регартадаст метавон гуфт комилан аз байн меравад, ба он хотире ки Регар зинаи охиринро фикр мекунам тарк кардани нест бо он бозиҳое ки нишон додааст. махсусан қисми дуюми бозӣ ман шогирдони Уктам Сатторов дар майдон ягон чизи ҷолибу дидани пешниҳоди мо шумо накарданд. иштибоҳҳо хело зиёд аз ҳариф фишор меорад ва барои расидан ба пирӯзӣ ду голи заруриро шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба ҳадаф расониданд ва хело ҳам наздик ҳастанд. албатта ё аввалин ғалабаи таърихии худро дар баробари Регартадаст дар Лигаи Олӣ ба қайд гиранд. партоби ту ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо дарвозабон албатта аввалин шуда ба ту мерасад. Бунёд Шодиев ирсоли тубро анҷом дод. акбар шелдори ораш тубро аз ӯ гирифтанд, вале баъдан бо кӯмаки ҳамдастааш Дороб Эргашев тавонистин иштибоҳро бартараф кунанд. Дороб Эргашев боз як паси дигар ба канор. бисёр мушкил аст барои Регар баромадан аз нимаи майдони худ ва ташкил кардани ҳуҷум. тақрибан ба ин чиз онҳо даст намеёбанд дар ҷараёни қисми дуюми бозӣ.
تغییرات نوبتی در حیاتی دسته رگرتاداز و باز هم یک فوتبالبازی دیگری جوان به میدان میبرد. اکبر شلدوری اورش از میدان گرفته میشود و به جای او زینالدینов مسلم بک تحت رقم 14 بازی را باید ادامه دهد. دقیقه 80 بازی جریان دارد تا انجام وقت اساسی. باز البته 10 دقیقه دیگر وقت اساسی ما و شما را انتظار است. خیلی خوب توسط کنار. حالا گزارش نوبتی فوتبالبازی دسته کوکتورش رو میبینیم. باز یک پرتابی توپ با سمت بک بود اما توپ با این فوتبالباز نآمد. مظفر سیروجدینov با توپ با تنهایی به پیش حرکت میکند. پس او با نوزین باباجانov ادامه هجوم رو میبینیم و اینجا قاعده بازی باز ویران شد. در برابر دیلوار شوغانیف قاعده بازی رو ویران کرد یا اینکه برعکس بود. بیاید صحنه تکراری رو ببینیم. واقعا هم برعکس بوده است. دست پرور جوانی رگرتاداز بهترین فوتبالبازی موسم گذشته در بین هیئت‌های جوان. دیلوار شوغانیف قاعده بازی رو ویران کرد. بک گزارش نوبتی او باز یک پرتاب ولی این دفعه به نتیجه است. خب این زمان بینندگان ارجمند بازی با این دسته دوشنبه 83 و استقلال دوشنبه مساوی 1-1 جریان دارد. در بازی استرافشن و خرقلون هم حساب برابر است 1-1. در فایسکند دسته ها هرچند از میدان یک نفری فوتبالبازانشان خارج شده است ولی بازی آنها بدون گل 0-0 مساوی ادامه دارد و این نتیجه البته به فایده فایسکند است. خوجند و کلوب مرکزی ورزشی ارتش هم با هم بازی کرده ایستادند و ارتشی ها با حساب 2-1 پیشرفتند و در جای سوم ماس اکنون دست پروران سرگی ژینسکی جا میگیرند. کوکتاش خط نظر از غلبه که حالا دارد اما در زینه چهارم باقی مانده است. یک هجوم دیگر با اشتراک بک قاعده بازی از سوی ویران شود و داور البته پیشتر از این حلقه صدای اشتراک خود را بلند کرده بود. واقعا هم رگرتاداز از حساب امتیازهایی که بینندگان ارجمند در میدان خود به دست می‌آورد یکی از دسته‌های کمبه‌های مسابقه است. مشکلی های دسته نه تنها گویم خاصی بازی سفری این تیم هستند بلکه در میدان خود هم رگر نمیتواند به نتیجه ضروری نویل شود. با تاثیر این همه کمبودی ها مشکلی ها بازی نه اونقدر خوب نشان دادن از سوی فوتبالبازان این دسته بالاخره به این چیز آورده رسانید که این دسته در جدول مسابقه اکنون در زینه آخرین قرار دارد. و بعد از خاتمه بازی مذکور که حالا همانطور ما شما دیده ایستادیم با برتری دو توپ فوتبالبازان کوکتاش پیشرفتند میتوان رسما گفت اکنون رگرتاداز
тарки лигаи олӣ мекунад. Як мушкили инҷо дар он нест ки дастаи мазкур ба лигаи якум меравад. ин чиз бо ҳамаи қисми зиёди дастаҳои муқаддими футболии Аврупо ҳам рух доданд ки онҳо ба дивизионҳои поёнӣ мераванд ва боз бармегарданд, меоянд. ин принсипи варзишӣ албатта хонохо ҳамин гуна аст. мавсими нобарор як мавсими бисёр ҳам бад таъсири худро мерасонад ва мебинем ки чӣ гуна дастаҳои мумтозу моҳир ҳам ҳатто наметавонанд рӯхати худро нигоҳ доранд. вале гап дар сари дигар аст. бисёриҳо аз ин чиз дар ҳаросанд ки мабодо афтиши регатадаст ба лигаи якум боиси парокандашавӣ ва пошхӯрӣ аз ҳам гӯем барҳамхӯрии ин даста нашавад. аз ҳамин чиз мухлисони ашаддии дастаи мазкурро каме нигарон мекунад. Мбеке инҷо ба самти тӯб аввалин шуда мерасад ва ҳуҷум ҳамоно идома дорад. Мбеке бо тӯб интизор мешавад ҳамдастҳои дигарашро. пас вазъияти хавфнок аст. Султонов партоби тӯб аз сӯи ӯ ва инҷо ин вазъият бартараф шуд. албатта ҳамин ҷиҳат гӯем каме нигаронкунанда мебошад. боқӣ воқеан метавон гуфт як марҳилаи муайян албатта сифарӣ мешавад ва боз дастаҳо бармегарданд, кӯшиш мекунанд, албатта хоҳиш ва иштиёқ дошта бошанд ҷойгоҳи худро дар футбол дигар бора пайдонанд. Шерзод Маҳмадиев, Музаффар Сироҷиддинов, Муслимбек Зайниддинов, Парвиз Бахтиёрзода партоби тӯб аз сӯи ӯ ва ин вазъиятро Холмурод Назаров бартараф кард. тағйирот дар ҳайати дастаи Куктош камтар аст. Регатадас тақрибан ҳамаи имкониятҳоро сармураббӣ истифода кард. Нозим инҷо мехост бинтизиданро анҷом диҳад дар дохили ҷаримагоҳ, аммо муваффақ нашуд. Мбеке дар мубориза бо Дороб Эргашев ӯ танҳост. ҳоло акнун ба кӯмаки Дороб ҳамдастҳои дигараш омаданд. Азизбек Султонов ва бубинед бори дуюм хело ҳам хуб дар мубориза бо футболбози мазкур, яъне Далер Ёдгоров Самандар Қудратзода хело ҳам бо бовари тӯбро бо як боғеҷ аз назди ӯ мегирад. бештар аз ин як бор дар дохили ҷаримагоҳ буд ва акнун дар канор ҳамин гуна корро ҳам кард. Диловар Шоғаниев ва паси бисёр ҳам хуб аз сӯи ӯ, лекин ҳамдастааш бовар накард ки бибинем Иброҳим Зокиров ба самти тӯб умуман ҳаракат накард. Регатадас пеш аз ин ду бозӣ дошт дар майдони хонагиаш бар муқобили Куктош ва дар ҳар дуи он бозиҳо ғалаба кардааст. бори якум моҳи апрели соли 2018, масалан моҳи августи соли 2018 ва дигаре моҳи апрели соли 2019. дар яке 1-0 ва дар дигаре 3-0 ғалаба карда ва бубинед ҳатто дар бозиҳои қаблии худ ба тури дарвозаи худ аз Куктош гол ҳам сар надоданд. имрӯз ҳам ба бохти аввалини худ наздиканд ва ҳам ба ин ки акнун ба тури дарвозаи худ як бора 3 гол аз ин бошгоҳ сар доданд. Музаффар Сироҷиддинов паси ӯ ба канор. Диловар Шоғаниев идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи Регар. Нозим Бобоҷонов, Диловар Шо бро боз ба Нозим бармегардонад. боз як гирсоли дигар ва инҷо мо шумо дида истодаем ки чӣ гуна тӯб аз даст рафт. Муслимбек Зайниддинов, Парвиз Бахтиёрзода яке аз охирин ҳуҷумҳои дастаи Регатадаст ва инҷо Ҳикматулло Расулов ҳуҷуми мазкурро бартараф мекунад. Дороб
Ардашев бозам ба иштибоҳ роҳ медиҳад. Деке зарбаи ӯ ва ҳисоб 1-4 бо ҳамин тамом. Хайр Регарро акнун бинандагони арҷманд бо канам дигар фикр мекунам баъд аз ҳамон ҳисобе ки 3-1 кашида буд ҳеҷ боварӣ ҳам монда набуд, вале баъд аз ин гол инак чорумин голи футболбозони дастаи Куктош ва дастаи мазкур ғалабаи мӯътамаду боварибахши худро дар баробари футболбозони шаҳри Турсунзода ба даст меорад. Метавонӣ чизро акнун бо боварӣ гуфт, ҳарчанд то анҷоми бозӣ 1 дақиқа вақти дигар ва ё боз вақти иловагиро ҳам ба эътибор гирем шояд ҳудуди 5 дақиқа бошад, аммо ин чиз дигар кӯмакашон намекунад ва бо ҳамин дастаи шаҳри Турсунзода бо бозии бисёрам бемазмуну беғояву беягон ҳадафу мақсади худ дар мавсими кунунии Лигаи Олӣ дучори мушкилиҳои зиёд шуд ва инак ин бошгоҳи соҳибноми футболи кишвар албатта тарки мусобиқа мекунад. ҷараёни бозӣ ба ин дастаҳои Файзканд ва Локомотив Помир ҳанӯзам бидуни гол ҷараён дорад. Хуҷанд бошад дар майдони худ аз клуби марказии варзиши Артиш бо ҳисоби 2-1 қафо мемонад. Истиқлол ба дарвозаи душанбе 83 голи дуюмро зад ва бозӣ байни Сарафшану Хатлон мусовӣ 1-1 ҳоло идома дорад. сониҳои ба шумор боқӣ монданд то анҷоми вақти асосӣ. Регар Тада аз бинандагони арҷманд аз ибтидо аз оғози мавсими кунунӣ аз иштирокашон дар мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварамон ва ҳамчунин мусобиқаи дигаре ки дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд бо ибтикори Федератсияи футболи кишвар сурат гирифт. Иштироки бисёрам бад доштанд ва аз ҳамон лаҳза роҳбарияти даста сармураббиён бояд хулосаи зарури худро мебароварданд. ҳайатро мукаммал мекарданд, гӯем аз нигоҳи молиявӣ таъминоти дастаро беҳтар мекарданд. Мушкилиҳое ки буд бояд онро рафъ мекарданд ва то имрӯз омада намерасид ин бошгоҳи соҳибноми футболи кишвар. Акнун ки дар гирдоби мушкилиҳои зиёд ҳастанд, аз он берун баромадан, аз он раҳо ёфтан барои даста тақрибан имконнопазир аст ва бозии имрӯза албатта маълум буд ки баъд аз бохт аз Хуҷанд тими Регар Тадас шонси боқӣ монданро дар Лигаи Олӣ аз даст додааст. Ин чиз расман маълум буд, чун ду даста бояд дастаҳои ки зинаҳои нуҳум ва даҳумро ишғол мекунанд тарки мусобиқа кунанд. Як имконияти бисёрам хуб, вазъияти бисёрам мушкил ва бубинед ки довари марказ дар ин лаҳза чӣ пеналти таъин мекунад. Қурбонали Бобоев баъд аз бархурде ки дошт бо футболбози дастаи Ариф корти дуюми зард ба Қурбонали Бобоев бо ҳамин ӯро аз майдон хориҷ ҳам мекунад довари марказ. Хусрави Сидиқзод албатта ӯ корти зард дошт ҳангоми баҳс кардан. ва биёед бубинем зарба иҷро шуд аз сӯи Иброҳим Зокиров, нафаре ки қаблан ба ҳайати мунтахаби наврасони кишвар даъват мешуд ва баъд аз ин бархурд байни ӯ ва дарвозабон аст ки мебинем довари марказ ба хулоса меояд пеналти таъин кунад. ҳамин тавр акнун бинандагони арҷманд ҳоло бояд яке аз футболбозоне ки дар майдон ҳастанд онро гиранд ва ба ҷои ӯ нафари дигар ба майдон ояд, ба ҷои Қурбонали Бобоев ва дар нақши дарвозабон бояд қарор гирад. ин ҳам дарвозабони легионери дастаи мазкур аст, Ишмаэл Клоте, ки барои баромадан ба майдон тайёрӣ дида истодааст. бубинед ҳарчанд мо гуфтем дигар шояд чизе дар ҷарони бозӣ байни ин ду даста иттифоқ нафтад. акнун дар ҳамин лаҳза футболбозони Регар Тада аз пеналти кор мекунанд ва ҳоло барои иҷро кардани он тайёрӣ дида истоданд. дар ин байн дастаи Файзканд бинандагони арҷманд ба дарвозаи Локомотив Помир гол зад ва ҳисоби бозӣ ҳоло 1-0 ба фоидаи футболбозони ноҳияи восе аст. ҳамин тавр ин бозӣ хотима ёфт ва Файзканд бинандагони арҷманд рохати худро нигоҳ медорад. Локомотив Помир дар зинаи нуҳуми ҷадвали мусобиқа боқӣ монд ва дар ҳамин мавқеъ мусобиқаро ҷамъбаст мекунад. мисли Регар Тада аз ин бошгоҳ ҳам тарки Лигаи Олӣ хоҳад кард. клуби марказии варзиши Артиш бошад баъд аз пирӯзӣ дар баробари Хуҷанд шумораи имтиёзҳои худро ба 31 расонид ва акнун онҳо дар зинаи сеюм ҷойгир мешаванд.
استقلال با حساب 2-1 در برابر دوشنبه 83 پیشرفت است و در بازی سرافشان و خطلون که دیرتر شروع شده بود حساب مساوی تا همین لحظه نگاه داشته می شود. فتح‌الله باباєв در روزهای دسته رگرتا دست به گمانم میخواست ضربه را اجرا کند اما چنین امکانیت با فوتبالبازی دیگر اکنون بگذاشته می شود و آن هم حمله‌گر جوان این دسته دلاورشاه غنیف است که ممکن پنالتی رو اجرا کند یا نه. به هر حال خودی فتح‌الله و با او باور میکنند، با او امکانیت میدهند و یک جا میتوانیم ببینیم که چگونه دروازه‌بان بر مقابل دروازه‌بان پنالتی رو اجرا میکند. باباєв ضربه او و بسیار هم با باوری حتی بهتر از بعضی فوتبالبازان میدانی ضربه رو اجرا کرد فتح‌الله باباєв، ولی این چیز با دردهای بسیار هم زیادی را گردد است، با اون زخم‌های زیادی که بدن این باشگاه معروف فوتبال کشور دارد دوا شده نمیتواند. دقیقه 94 بازی حساب 2-4 یک بازی سرگل هجومکار دیدنی با اشتراک هر دو دسته اما رگرتا دست مقاومت ارزنده در قسم دوم نشان دادن نتوانست و شاگردان اکتم ستارов بخت نوبتی خود را اکنون به قید میگیرند و با همین باشگاه مذکور میتوان البته گفت درک لیگ اولی میکند لوکوموتیو فامیر و این تیم را اکنون ما در لیگ یکم باید ببینیم اگر چیزی البته تغییر نیابد. خلمتوف با توپ هجوم نوبتی فوتبالبازان دسته کوکتاش، اینجا برخورد بین او و شیرزاد محمدیев. رگرتا دست حالا باز سراسیمه توپ را با بازیگر آورده شاید میخواهد یک گل دیگر هم به هدف رساند اما این مسئله آنها برعکس به آنها ضرر رسانید. دلیر یادگاروف یک امکانیت رو پیدا کرد از اون که دروازه‌بان کمی پیشتر برآمده بود میخواست استفاده برد لیک به مقصد نرسید. دلیر هم دقیقه 5 ایلوه کرده دوباره مرکز هم خاتمه یافت. مظفر سیراج‌الدینov خیلی خوب در کنار همدستش انتظاری پاس بود اما دیرتر پاس داد و اکنون با همین صدای اشتراکی دوباره مرکز خسرو صدیقزاد بلند می شود و این از انجام بازی بین دسته های رگرتا دست و کوکتاش برای ما و شما درک میدهد. بینندگان ارجمند همین طور دسته رگرتا دست که گفتیم امکانیتی برآمدن به جای نهم رو داشت در جدول مسابقه ولی این چیز هم در اون چیزی رو برای باشگاه مذکور در موسم کنونی تغییر نمیداد. در آخرین بازی خود در موسم با حساب 4-2 از کوکتاش دچار شکست می شود و همانطور که ما شما دیده استادیم بازی های به مضمون و به نقشه و غایوی این دسته ادامه دارند و این تیم اکنون بعد از 29 سال بسیار اشتراکی با موفق خود رسما میتوان گفت با لیگ یکمی فوتبال کشور پر شد. اما حالا البته درباره جزئیات بیشتری از این بعدتر حرف میزنیم. سپاسگزارم که طول این مدت ما رو همراهی کردید. گروه ایجادی و تکنیکی شبکه‌های تلویزیونی ورزش و فوتبال گزارش مذکور را از ورزشگاه تالکو آرنا شهری ترسونزاده پیشنهاد شما کردند. تا دیدارهای دیگر سربلند و موفق باشید و از ورزش دور نشوید. خیر.
акнун нигоҳҳоро ба сӯи шумо медозад. ҳамқадам бо замона ва дар хури завқи дӯстдорони либосҳои босифат. мо барои расидан ба тамғае ки сифату услубу салиқаи фарқкунандаро муттаҳид мекунад талош кардем ва ба он даст ёфтем. осиёву африқову аврупо ба ин тамға бовар дорад ва мо ба ҳазорҳо нафар зебу фари дигар мебахшем. Single Rich, эътирофшуда ва ҳамеша маҳбуб.